идорашавандаро ба амал меорад. Аммо ҳастанд нафароне ки метавонанд мубталои вирус шаванд, аммо ба спид мубтало нагарданд. профессор Питер Фрост муайян кард ки мутантҳо бо мӯи равшан бо аломати маҳвшавандаашон ғайб назаданд. зеро барои
خب همین طریق دوستان گرامی طور دیدید 6:21 این وخوری به پایان رسید و اکنون یوچن به دور دیگر می رود و چون در بازی در ست اول 9:21 بود حالا 6:21 و با حساب 2-0 هان یوچن از تایپه چین به پیروزی نائل شد و به دور دیگری بازی ها می رود. ما گفتیم که این بازیگر با دوها هانی از جمهوری مصر عرب بازی میکند. این لحظه های همین خوبی نیمه دوم بودن که ما با شما تماشا کردیم.
خب دوستان گرامی گزارشم رو از قصر تنیس ادامه میدیم. حالا با مسابقه شروع میکنیم که آنجا عبدالقیوم بابویف از تاجیکستان در مقابل کسیادونگ شنگ از کانادا است و حالا شنگ در اکران های ما و شما این هم نماینده کانادا است، اما چون زاده همون کشورهای شرقی آسیا است که بادمینتون رو خوب میبازند. تا کدام رجب بود ما علاقه در بازی امروز دیدیم. عبدالقیوم بابویف امروز این اولین مسابقه بین المللی هست برای این بازیگر. تا این دم در میدان ها در مسابقه های بین المللی شروع نکرده است. در این مقابل کسیادونگ شنگ چی این بازیگر کانادایی تا این دم 12 مسابقه بین المللی گذرانیده است. 8900 امتیاز دارد در رده‌بندی بادمینتون بازی جهان. در زینه 170 رده‌بندی جهانی قرار دارد. یعنی مهارت و ملکش خیلی بلند هم هست، از روی که اون که حالا اینجا در جابجاگذاری بازیگران پنجمین بازیگری هست که در این رشته در اینجا نام‌نویس شده است. یعنی بازیگری به خاطر 5 نفره بهترین داخل می شود. خب چگونه بازی میکند بادمینتون بازی ما عبدالقیوم بابویف؟ حالا با هم تنها میبینیم. حالا لحظه گرم کنی بدن ادامه دارد و بازیگران با مسابقه آماده میشوند. خب دوستان گرامی یاددار میشم که با تاجیکستان از 21 کشور جهان امروز بادمینتون بازان اینجا حاضر شدند. ما علاقه بیش از 7 بازی رو تماشا کردیم که بسیار هم سطح بلندی بازی رو محض آنهایی دارند که از خارج کشور به اینجا آمدند. الحال بادمینتون بازان آسیای مرکزی خوب هنرنمایی ندارند، یعنی با ما میسر نمیگردد که در مقابل بادمینتون بازان خارج کشور از کانادا، از آذربایجان مغلوب شویم. از اسرائیل هم اینجا یک بازی زیبا رو از جانب بازیگری اسرائیلی هم تماشا کردیم که دانیل دوباوینکا خیلی مایرانه سام یوان رو از کانادا مغلوب کرد. این از اولین کانادایی سام یوان است که در این بازی هم مغلوب شد و باز یک کانادایی دیگر در میدان حضور دارد و حالا بازی او رو ما با هم کسیادونگ شنگ رو خواهیم دید. خب بازی شروع می شود. میبینیم که حالا کسیادونگ شنگ برای عوض کردن راکتکش و تشنگی شکستنش به بیرون آمد. بازی شروع می شود. حالا معرفی این بازیگران برای مونده است از جانب داور این وخوری برای تماشابینان. تماشابینان اونقدر زیاد نیستند، به شمار هستند و بازی آغاز می شود. خوب ایستا برابر می شود. 1-1. ما با البته بازی های
عبدالقیوم بابویف رو کم دیدیم، چون گفتم تجربه زیادی بازی های تجربه دوستانه نداریم، بین المللی نداریم و این احساس می شود که اینجا در بازی عبدالقیوم بابویف نیست. خب به هر نوع کمی هم باشد از بازیگرانی که پیشتر بودن بازی عبدالقیوم فرق کننده است، ولی او هم ضربه‌هایش الحال دقیق نیستند. خوب کوتاه ارسال میکند سیادانگ شنگ، او با اوت میفرستد. 6-2. به همین منوال اگر رود این بازی هم زود تمام شود دوستان گرامی و با نتیجه کلان نه قدر به برای بادمینتون بازی کشورمون. هشت دو. بازی ها دوام 4 روز دوستان گرامی ادامه می‌یابند. موفق ترین ها امتیازهای المپی رو به دست میارند. شاید کدام از اینها گفتم که در رده‌بندی از همه بهترین این آویچاو عادی ریسکی است که در زینه 73 رده‌بندی جهانی در بادمینتون قرار دارد. بعد از او دیمیتری پانارین از قزاقستان در 94 جا و سپس دیوک پات از ویتنام در زینه 124. نوبت این بازیگران رسیده است. حالا ستی اول هم به میانه خود رسید و بر معلوم است که شنگ اینجا برای بادمینتون بازی ما یگان فرصتی خوب نمیدهد که با او برابر بازی کند. 11-2 است. حالا از همین بازی را ببینیم که از نظر کارگردان ما کامران نوریان اینجا بهترین بودند. خب به ادامه برمیگردیم، به ادامه بازی. عبدالقیوم بابویف خب این بانو داور این همون ایواز کننده حساب ها در نمولوه هست که اینجا گاه کارگردانی ما بختیبک و با پیشکش میکنند تا لحظه از این بعضی بازی های سوست و ضعیفه که هستند یک پراکنده هم شویم. خب هر نوع عبدالقیوم بابویف 12-2 و باز اوت میفرستد 13-2. مقابلت جدی و سالم نیست در میدان. در کدام حالت میتواند این نمود ورزش رشد یابد؟ اولا اشتراک پای در پای بادمینتون بازون در مسابقه بین المللی، جلب بازیگران نهایت سرعتناک و چگونه بگوییم چاقون، اون وقت شاید به پیش روند و یا که طرز گفتم برای بهتر کردن بادمینتون و هنرنمایی دست تاجیکستان جلب بازیگران بهترین یکم و دومی کشورهای پیشرفته به مثال اندونزیا، گونگ کنگ، حتی اینجا تایپی چین، چون که ببینید از قزاقستان ما از همین گونه بازیگران رو در حیط دستهشون آوردند. پس ما هم میتوانیم که آنها رو جلب کنیم.
қабули нодуруст ин туп ба аут меравад. аллакай 19-6 5 ҳатто 19-5 аллакай боз ба аут мефусад 25 ва сети аввал бо ҳамин натиҷа ба поён мерасад ба назарам. шенг фикр мекунам ки аз ин бозӣ лаззат набурд, чунки рақобат хуб нест, солим нест. баъзан бозиҳое мешаванд ки тамом 21-5 ин бозӣ сети аввалаш ба поён расид. лаҳзаҳои такрорро бибинед. тавре ба шумо гуфтам, оҳиста оҳиста аз як давр то ба даври дигар суръати бозиҳо беҳтар мешаванд. бале хеле олӣ мешавад, хуб мешавад ва сипас беҳтаринҳо дар муқобили ҳам ҷой мегиранд. баъди даврҳои чоряк ниҳоӣ ба назари ман ва агар ҳамин тавр ҳам шавад. хоб шумораи мухлисон бештар мешавад ва аз нуқтаи назари коргардони мо бахтибеков онҳо берун намемонанд, чунки шумораашон кам ҳаст. шен интизор мешавад ки нимаи дуюм оғоз шавад. давлатов бошад ҳоло бо шогирдаш маслиҳат дорад ки чӣ гуна дар муқобили шенг бозӣ кардан мумкин аст. бале дар муқобили сиядонг шенги канадагӣ бозӣ кардан барои абдурқаюм бобоев душвор аст ва ӯ наметавонад ки ба назари ман ин на пешбинӣ аст, на чизи дигар душвор аст. каспиён ин гуфтам 13-умин мусобиқае аст байналмилалӣ ки барои ксиодинг шенги канадагӣ ҳаст ва ҳоло ӯ шурӯъ мекунад бозиро, идомаи бозиро. бале то кадом дараҷа сатҳи бозигарони мо поён аст. ин баралон намудор ва ҳамн бозигароне ки аз нигоҳи фаннӣ хеле лаёқаташон баланд аст, бо чунин бозигарони суст бозӣ кардан ё табашонро коса карданаш мумкин, ё ки бозиашонро гум кардан. мисли ҳамин ко интизор мешавад аз ҳаво кай ту ба замин мефарояд. мисли ҳамин 4-0. хоб як имтиёз кор кард ҳоло абдуқаюм бобоев ба берун мезанад. ирсол, ҳатто ирсол кардан ҳам ноқисӣ дорад. خب کمی دور دراز بازی کردند، یعنی بازی کشال یافت، یعنی رد و بدل کردنی ولن یا خود توپ این بازی 8-1. دو Сядонг Шенг
کم اشتباه میکرد ولی دو امکانیت داد که دو امتیاز عبدالقیوم بابایف بگیرد. بله ارسال‌های کوتاهی که او میکند با آوت فرستاده میشوند. تقریبا همشون همین گونه بودند. نیمه دوم این وخوری هم با مرکزی خود به میانه خود رسید و یک لحظه استراحت، تشنگی شکنی. خوب شاید مربیان ما هم اینجا با شاگردانشون دستور میدهند، اما میبینم که بغیر از ازبکستانی ها و تاجیکستانی ها مربیان به نزد بازیگران نمیان. شاید اونها تنها به اینجا آمدن به شهر دوشنبه و شاید میدونن که درجه بادمینتون آسیای مرکزی چگونه است، چون قسم زیادی آنهایی که در اینجا هستند قزاق‌ها هم اینجا بودن در بازی منتخبی آسیای مرکزی که 4 روز پیش در اینجا به پایان رسید. از خود باوری دارند. حالا شنگ باز ادامه میدهد پیوسته گرفتن امتیازها را برای خود. باز اوت. در ست اول 5 امتیاز گرفت عبدالقیوم بابایف. حالا باشد در این ست 5 امتیاز میگیرد یا نه، این حال معلوم نیست. بازی ادامه دارد. گمانم همه بادمینتون بازان تاجیکستان و از جمله ازبکستان نیز بعد دوری اول هنرنمایش رو به پایان میرسونند. ما دیدیم سیفالدین مختار و برنا رو کمی پیشتر دیدیم از ازبکستان. غفوربک جباروف رو هم دیدیم که چخیل مغلوب شد. و اینجا ضربه های نهایت سخت از جانب شنگ. و با اوت میفرستد. خب به هر نوع در ست دوم هم عبدالقیوم بابایف میتواند امتیازهای خود را بیشتر کند. حالا 17-4. باز با اوت میفرستد. بله پنجمین امتیاز رو گرفت. 18-5. خب شنگ در ادامه این بازی ها چی رقابت خواهد داشت؟
حالا اینجا در حالی که اینجا بازی ادامه دارد، این بازیگری کانادایی بازی را به پایان میرساند و همین طریق بازی در اینجا انجام یافت و لحظه ما حالتهای بهترین این بازی رو در تکرار میبینیم و همین رو هم گفتنی هستیم که در بازی آیندهش محض این بازیگر با نماینده قزاقستان قوا خواهد آزمود. خب این لحظه بیایید حالا این بازیگران رو البته برای بابویف، این عبدالقیوم بابویف، این مسابقه به پایان رسید. مسابقه اولینش بود، به هر نه به میدان آمد. درباره چگونه خلوها میدهند بعدا خواهیم گفت. برای اشتراک، برای هر یک غلبه این آمارها هم در بازی بدمینتون مثل تنیس نشر میشوند و همین طریق دوستان گرامی در اینجا من با شما خیر و خوش میکنم و ادامه این بازی ها رو با شما پرویز محمد امین شرح خواهد داد.
ассалому алайкум дӯстони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони риштаи бадминтон. гузориши навбатии мо аз ҷараёни баргузории рақобати мусобиқаи байналмилалии силсилаи тоҷикистон 2023 пешниҳоди шумо мешавад. ёдовар мешавам ки баъд аз танаффуси на он қадар зиёд дар миёнаи рӯзи якуми баргузории рақобатҳо мо инак бармегардем то он рақобатҳое ки баъд аз нисфи рӯзӣ дар нақша буд пешниҳоди шумо кунем. ҳамин ҳоло дар корти якуми маҷмӯаи бошкӯҳи варзишии қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри душанбе Ли Дакпхат аз кишвари ветнам ки дар ин мусобиқа таҳти рақами 3 сарчин шудааст бо варзишгари кишвари қазоқистон Мақсуд Таҷибуллаев рақобат карда истодааст ва ҳамон тавре ки мебинед ҳоло дар ибтидо ҳисоб 0-3 буд ва инак ҳисоб акнун 1-3 мешавад. нахустин имтиёзи Мақсуд Таҷибуллаев инҷо ба назар мерасад. хуб, болотар дар бораи варзишгароне ки дар ин мусобиқа иштирок мекунанд ҳамкорони ман ба шумо иттилоъ додам ва бояд бигӯям ки яке аз фаъолтарин бозигароне ки дар рӯйхати иштирокчиёни ин мусобиқа номнавис шудааст Ли Дакпхат ба ҳисоб меравад. ӯ дар ҳамин мусобиқа таҳти рақами 3 сарчин шудааст. дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 124 қарор дорад ва дар умум 12400 имтиёз токунун ҷамъ овардааст дар 9 мусобиқаи байналмилалии силсилаҳои риштаи бадминтон ки дар солҳои қаблӣ сурат мегирад. ман барои бинандагони азизу арҷманд ёдовар мешавам ки ин мусобиқаи гӯем имтиёзӣ ҷиҳати дарёфти холҳои зарурӣ ба бозиҳои олимпии Париж 2024 ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ мо мебинем ки дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии душанбе 2023 ки байни гӯем духтарон ва писарон сурат гирифта истодааст, варзишгарони воқеан ҳам дорои таҷриба ва малакаи баланд ва илова бар ин дар радабандии ҷаҳонӣ зинаҳои баландро ишғол мекарда ҳузур доранд. дар умум миёни писарон 38 нафар ба рақобатҳо пардохтанд. як нуктаро бояд гуфта гузарам ки 19 нафари дигар аз иштирок даст кашиданд. агар онҳо ҳам мешуданд наздики 60 нафар, яъне дар умум 57 нафар иштирок мекарданд ки ин бисёр гӯем рақобатҳои ҷолибу диданиро барои мо шумо тақдим мекард. ҳамин ҳоло чӣ тавре мебинед дар ибтидои рақобати имрӯза ба осонӣ варзишгари кишвари ветнам Ли Дакпхат пешсаф аст. хуб, маълум мешавад ки дар ин ҳолат боз ҳам хатои навбатии Таҷибуллаев ба қайд гирифта шуд. ҳисоб 2-8 ва боз як зарбаи дигари бисёр ҳам қавӣ аз ҷониби Ли Дакпхат. ҳамон тавре ки мебинед ӯ бо ҳисоби 9-2 акнун пешсафии худро нигоҳ медорад. хуб, дар миёни иштирокчиёни мусобиқаи мазкур аз Ли Дакпхат танҳо 2 нафар гӯем имтиёзҳои зиёд доранд ва дар радабандӣ мавқеи баландтарро ишғол мекунанд. яке Двинсяо Адерески аз кишвари Озарбойҷон аст ки дар радабанди зинаи 73-ро ишғол мекунад ва варзишгари кишвари Қазоқистон Дмитрий Панарин ки дар зинаи 94-ум қарор дорад. Ли Дакпхат аз ҷумлаи довталабон баҳри пирӯзӣ дар ин мусобиқа дониста мешавад ва ҳамон тавре ки мо шумо медонем дӯстони азиз, дар силсилаи мусобиқаҳои байналмилалии риштаи бадминтон рақобатҳо ки вобаста ба шумораи иштирокчиён аз даври 1/32 ниҳоӣ 1/16 ниҳоӣ метавонад оғоз шавад бинобар сабаби теъдоди иштирокчиён. албатта инҷо маҳз ҳамин омилро ба эътибор гирифтан лозим аст. хуб, ҳамин ҳоло рақобати байни ин ду варзишгар дӯстони азиз рақобати даври 1/16 ниҳоӣ ба ҳисоб меравад. яъне ғолиби ин ҷуфт ба даври 8 ниҳоӣ мусобиқа рӯи худро ҳамвор мекунад. ҳоло ки ба танаффуси хурди байни сети аввал бо бартарӣ баромад Ли Дакпхат, ишора мекунад ки бояд туби бадминтон иваз карда шавад ва дар идома ҳоло боз мебинем ки бо туби дигар бозиро давом медиҳанд. хуб, ғолиби ин ҷуфт дар даври баъдӣ, яъне дар даври сеюм ё ин ки дар даври 8 ниҳоӣ бар муқобили ғолиби ҷуфти Олимҷонов аз Ӯзбекистон ва Ҳен Ли Нган аз кишвари Англия рақобат хоҳанд кард.
фикр дорам давоми чанд вақти охир баъд аз сохта ба истифода дода шудани ин маҷмӯаи бошгӯҳи варзишӣ ин яке аз он мусобиқаҳое аст ки теъдоди иштирокчиён намояндагоне ки аз кишварҳои гуногун ҳаст ва илова бар ин хуб варзишгароне ки омаданд яке аз мусобиқаҳои аз ҳама бошукӯҳ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. хело ҳуҷуми хуб аз сӯи варзишгари кишвари Қазоқистон ҳисоб 5-12 шуд ва бубинед ки якбора аз 21 давлати дунё аз гӯем 5 қитъаи олам варзишгарон дар мусобиқаи мазкур иштирок карда истоданд. аз Осиё, аз Аврупо, аз Африқо ва аз Амрикои шимолӣ мо намояндагонро мебинем, махсусан аз кишвари Канада ки дар ин мусобиқа онҳо ҳузур доранд. ҳисоб 5-14 шуд. ҳоло бартарии варзишгари кишвари Ветнам дида мешавад. боз як ҳолати дигаре ки акнун аут ба эътибор гирифта мешавад. 5-15. дар бораи варзишгари кишвари Ветнам болотар гуфта гузаштам. Ли Дакпхат дар радабанди зинаи 124-ро ишғол мекунад. 12400 имтиёз дорад ва ин даҳумин мусобиқаи силсилаи байналмилалии бадминтон аст ки иштирок карда истодааст ӯ. ҳарифи имрӯзааш варзишгари кишвари Қазоқистон Мақсуд Таҷибуллаев дар мусобиқаи мазкур таҳти рақами 18 сарчин шудааст ва ӯ ҳам бори сеюм дар мусобиқаи силсилаи байналмилалӣ иштирок мекунад. то кунун Мақсуд Таҷибуллаев тавонистааст соҳиби 480 имтиёз шуда дар умум 885 ҷои 885-умро дар радабандии ҷаҳонии риштаи бадминтон ишғол мекунад. ва дар сети аввал Мақсуд Таҷибуллаев бубинед ба ҳар ҳол дар баъзе аз ҳолатҳо ба ӯ муяссар шуда истодааст ки имтиёз бигирад аз ҳариф, вале дар умум агар бигирем қафомонии ӯ аз варзишгари кишвари Ветнам хело хуб дида мешавад. аут ва имтиёзи ҳафтуми Мақсуд Таҷибуллаев инҷо ба назар мерасад. 7-19 аст ҳоло ҳисоб. бартарии варзишгари кишвари Ветнам нигоҳ дошта мешавад. инҷо акнун чӣ тавре мебинед дар дохил ҳисобида шуд ва ҳисоб 8-19 аст. ҳисоб 8-20 шуд. танҳо як имтиёзи дигар лозим аст то ин ки Ли Дакпхат сети аввалро аз худ намояд. аут ва бо ҳамин тамом сети аввал ҷамъбаст мешавад бо ҳисоби 21-8 варзишгари кишвари Ветнам Ли Дакпхат тавонист ки дар сети аввал бартарии худро дар баробари Мақсуд Таҷибуллаев аз кишвари Қазоқистон нишон диҳад.
2 دقیقه تنفسی که معین شده بود برای استراحت ورزشکاران در بین ست ها اینجا خاتمه می‌یابد و اکنون برمیگردند هر دو ورزشکار جایهای خود را عوض میکنند و ست دوم هم آغاز میشود با پرتافت‌های ورزشکاری کشور ویتنام لی داک پات. چطور بالاتر گفتم در ست یکم بدون مشکلی جدی لی داک پات توانست که با حسابی 21-8 غلبه خود را به دست آورد. اینجا امتیاز اول از سوی مقصود نجیبولایف به دست آورده می شود و او حالا در آغاز ست دوم چطور می‌بینید ابتدا به پیش برآمد اما بعدا زود حریف برابری را به وجود آورد. می‌سازد یادآور شوم که هر دوی آنها در دور یکم آزاد بودند دوستان عزیز، یعنی آنها به‌واسطه رقابت خود را در مسابقه امروزه از دور 1:16 نهایی آغاز کرده ایستادند. در دور 1:32 نهایی آنها آزاد بودند. در این مرحله یعنی در دور 1:32 نهایی 5 رقابت را ما دیدیم و بیشتر این رقابت های بودند که گویم اصلا با اشتراک ورزشکارانی که در رده‌بندی زینه‌های نسبتاً پایین‌تر را اشغال می‌کردند صورت گرفت. خیلی ضربه خوب و هدفمندانه لی داک پات باعث بر آن می‌شود که حساب 4-1 شود. خطای نوبتی از جانب نماینده کشور قزاقستان و همانطوری که می‌بینید مقصود تاجیبولایف باز هم به اشتباه راه داده ایستاده است در نزدیک تور. در ابتدای ماه اوگوست محض در همین مجمع باشگاه ورزشی چمپیونات منطقوی آسیای مرکزی با اشتراک دولت‌های تاجیکستان، ازبکستان، ایران، قرقیزستان صورت گرفت و اکنون بعد از خاتمه مسابقه‌ای که در بالا اشاره کردیم این مجمع باشگاه ورزشی مسابقه باز هم از این دیده سطح بلندتری بین‌المللی را میزبانی کرده ایستاده است. و جهت اشتراک و کسب نتیجه بلند در این مسابقه به ورزشکاران خولهای المپی تقدیم کرده می شود و این بهره به دست آوردن راحت به بازی‌های المپی کمک خود را رسانیده می تواند به هر کدام از اشتراکچیان. حساب 9-1 مقصود تاجیبولایف همان یک امتیازی که در آغازی ست دوم گرفته بود دیگر یگان امتیاز به دست آوردن نمیتواند. باز هم اوت و ضربه خطای تاجیبولایف حساب 10-1 می شود. خب دوستان عزیز طبیعی است که در روز یکم برگزاری رقابت ها چون ما رو بیشتر بازی های دوری 1:32 نهایی و 1:16 نهایی انتظار است. سطح صفت و هنرنمایی ورزشکاران از هم فرق میکند. از این رو ما یک رقابتی برابر و گویم جالب هر دو ورزشکار رو در کورت نمیبینیم. اینجا برتری یک جانب نسبت به جانب دیگر خیلی به طور واضح به نظر میرسد. خب با تنفس معین شده در ست دوم چطور میبینید لی داک پات با برتری 10 امتیاز برآمد، یعنی 11-1 او پیش صف است. این امتیاز اولینه بود که مقصود تاجیبولایف به دست آورد و در ادامه ناکامی ها دنبالگیری او بودند. یگان امتیاز به دست آوردن نتوانست. لی داک پات 11-1 حالا با تنفسی معین شده در بین ست دوم برآمده ایستاده است. ولی طبیعی است که وقت دور به دور رقابت ها بالاتر رفتن میگیرند، یعنی روزهای بعدی وقت ما شما شاهد بازی های دوری 8 نهایی یا 4 نهایی میشویم حتما آنجا میتوان گفت که بازی های نسبتا جالب دیدنی و همزمان با این رقابت های بسیار گویم جذاب دیدنی رو تماشا کردنمان ممکن است. اما در دورهای یکم و دوم و تا در دور سوم بعضن وقت چین
бузии баробар ва як рақобати пуршиддатро мо бо иштироки варзишгарон намебинем. Инҷо дуруст баҳо дода тавонист Ли Дакпад ва туб аут шуд. Бо ҳамин 12-1 ҳоло ӯ пешсаф аст. боз ҳам аут. зарбаи навбатӣ задаи Мақсуд Таҷибуллоев чӣ тавре мебинед? аз майдон берун буд. инак имтиёзи дуюми Мақсуд Таҷибуллоевро мебинем. хело хуб. бубинед ибтидо ба нуқтаҳои гӯем охири кор тубро равон карда ҳарифро хело хаста кард. пайдар ҳам аз ин нуқтаҳо зарба задану ҳаракати зиёд боиси хастагии Мақсуд Таҷибуллоев шуд ва баъдан оҳистаак аз тур тубро гузаронида имтиёзи 15-уми худро ба даст оварда буд Ли Дакпад. 15-3. ва бубинед чӣ гуна баъд аз андаке ист дар болои тур сипас меафтад туби бадминтон ба нимаи корти Ли Дакпад. ҳоло ишора мешавад ки бояд иваз карда шавад туби мазкур. маъмулан дар миёни хуб он гурӯҳи варзишгароне ки бевосита аз собиқ кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳастанд, аз собиқ кишварҳои иттиҳоди ҷамҳурии шӯравии социалистӣ ҳамчун валам ном мебаранд. албатта туби бадминтонеро ки мо шумо ҷараёни бозиро мебинем яке аз гӯем асбобҳои муҳимтарин дар рафти рақобат дар баробари ракетка ба ҳисоб меравад. дар ҳолати душвор буд Ли Дакпад. ҳисоб 17-5. хело зарбаи қавӣ аз ҷониби Ли Дакпад. хуб ишора шуда истодааст ки аз корт берун буд. бале имтиёз ба фоидаи Ли Дакпад. бисёр зарбаи қавӣ дар ин лаҳза ва ҳамон тавре ки мебинед ҳисобро 19-6 мекунад Мақсуд Таҷибуллоев. дар қиёс ба Ли Дакпад таҷрибаи камтари иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалиро дорад Мақсуд Таҷибуллоев. ӯ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бори сеюм аст ки дар силсилаи байналмилалӣ риштаи бадминтон иштирок мекунад ва ҳариф хело таҷрибаи ғанӣ дорад. бори 10 иштирок карда истодааст. илова бар ин дар раддабандӣ ҳам мавқеи фарқкунанда байни онҳо ба назар мерасад. хуб бо ҳамин хотима меёбад дӯстони азиз. сети дуюм ҳам бо ҳисоби 21-7 дар сети дуюм ғалаба кард Ли Дакпад. ҳисоби умумӣ 2-0 ба фоидаи ӯ буд. 21-8 ва 21-7 тавонист ҳарифи худро таслим кунад. Ли Дакпад варзишгари кишвари Ветнам ва ӯ роҳ мегирад ба даври
8 ниҳои мусобиқа ва чӣ тавре ман болотар ишора кардам онҷо Ли Дакбҳат акнун бо ғолиби ҷуфти Олимҷонов аз Ӯзбекистон ва Ҳен Ли Нган аз кишвари Англия рақобат хоҳад кард ва ин бозӣ пагоҳ сурат мегирад. беҳтарин лаҳзаҳои рақобати мазкурро бори дигар метавонед бубинед. ҳисоб 21-8, 21-7 ба фоидаи Ли Дакбҳат дар ҷараёни рақобати имрӯза ҷамъбаст шуд. бинандагони азизу арҷманд дар идомаи рақобатҳо чӣ тавре болотар ишора карда будем ба навбат акнун боз ҳам варзишгароне ки дар радабандӣ зинаҳои баландтарро ишғол мекунанд ба рақобатҳо мепардозанд ва миёни онҳо яке аз муваффақтарин варзишгароне ки дар ҳамин мусобиқа иштирок карда истодааст намояндаи кишвари Қазоқистон Дмитрий Панарин ба ҳисоб меравад ва ӯ имрӯз дар даври 1/16 ниҳоии мусобиқаи мазкур муқобили Манав Чоудҳари аз кишвари Ҳиндустон рақобат хоҳад кард. Дмитрий Панаринро ҳоло шумо дар рӯи экранҳои телевизиони худ мебинед. ӯ дар ин мусобиқа таҳти рақами 2 сарчин шудааст. дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 94-умро ишғол мекунад. 14936 имтиёз ҷамъ овардааст токунун ин варзишгари кишвари Қазоқистон ва ӯ дар умум 14 маротиба қаблан дар мусобиқаҳои силсилаи гуногуни байналмилалии бадминтон иштирок кардааст. ҳарифи имрӯзаи ӯ Манав Чоудҳари намояндаи кишвари Ҳиндустон аст. ӯ дар радабандӣ зинаи 1016-умро ишғол мекунад. 350 хол токунун ҷамъ овардааст ва танҳо бори дуюм аст ки дар чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунад. дар умум дар ин мусобиқа ӯ таҳти рақами 19 сарчин шудааст. ва дӯстони гиромӣ бояд ин нуктаро ҳам гуфта гузарам ки барои ин ду варзишгар низ акнун рақобатҳо ки дар даври дуюм ё ин ки метавонем онро даври 1/16 ниҳоии мусобиқа бигӯем бисёр муҳимам ҳаст, зеро ғолиб чӣ тавре медонед ба даври сеюм ё даври 8 ниҳоии рақобатҳо суъуд мекунад ва муборизаро баҳри қаҳрамонӣ дар силсилаи байналмилалии Тоҷикистон 2023 давом медиҳад. як қатор варзишгарони маъруф ва шинохтаи риштаи бадминтон ба кишварамон ташриф оварданд.
умуман бояд бигӯям ки аз 21 давлати дунё меҳмонон варзишгарон мураббиёни онҳо барои иштирок дар ин мусобиқа омадаанд ва албатта ки миёни онҳо варзишгарони маъруфу шинохта мисли Димитрий Панарин, Дивисайо Адерески аз Озарбойҷон, Ли Дакпҳат ки чанд зор пештар аз ин рақобати ӯро дидем, аз ҷумҳурии Мисри Араб Адҳам Ҳатим Алҷамол, хуб аз кишвари Канада Шен Сиаодон, аз Индонезия Маян Муҳаммад Султон Нурҳабибулло, хуб аз кишвари Венгрия Герго Пител, аз кишвари Исроил Даниил Дубавенка, Варун Капур аз Ҳиндустон, Нган Ҳен Лин аз кишвари Англия, Панҷетсу Дики Дви аз Озарбойҷон, аз Сидиқ Муҳаммад Ҳалим аз Индонезия ва боз як қатор варзишгарони дигар миёни мардон дар рақобатҳои инфиродӣ иштироки худро хуб тасдиқ карданд ва имрӯзҳо мо шумо акнун шоҳиди рақобатҳои ин чеҳраҳои шинохтаи риштаи бадминтони ҷаҳонӣ мешавем. ман бори дигар ёдовар мешавам ки теъдоди умумии иштирокчиён миёни мардон дар мусобиқаи мазкур 38 нафар аст ва дар баробари онҳо мебоист 19 нафари дигар ҳам дар мусобиқа иштирок кунанд, махсусан як қатор аз варзишгароне ки дар радабандӣ зинаҳои нисбатан баландтарро ишғол мекарданд. Ҳаёти Али аз Эрон, Нимо Рустампур аз Эрон, Баддава Мунхбат аз Муғулистон, Ризқи Муҳаммад Амар аз Индонезия ва боз варзишгарони дигар, аммо онҳо бо сабабҳои гуногун албатта натавонистанд дар ин мусобиқа иштирок намоянд. акнун мо шумо метавонем бигӯем ки қатъи назар аз оне ки 19 нафари дигар наомадаанд барои иштирок дар ин мусобиқа ҳозир нашуданд, вале бо вуҷуди ин варзишгарони дигари маъруф ва шинохта дар мусобиқа ҳастанд ва тамошои бозии онҳо бисёр ҷолибу диданиам хоҳад буд. оғоз мешавад рақобати Дмитрий Панарин бо Манав Чоудҳари, варзишгаре ки гуфтем аз кишвари Ҳиндустон намояндагӣ мекунад. аут. баробар шуд ҳисоб 1-1. хуб акнун ҳисоб 2-1 навишта мешавад, аммо инҷо ҳисоб баръакс бояд бошад. Дмитрий Панарин ба назарам пешсаф аст 2-1. Ду шуд ҳисоб. як зарбаи бисёр дақиқи Манав Чоудҳари ҳисобро баробар кард. баъзан вақт зарбае ки гӯем бевосита ба самти намон бадани варзишгар иҷро мешавад, барои баргардондан барои варзишгарон мушкилиро эҷод мекунад. инҷо хатои Дмитрий Панарин ҳангоми зарбазанӣ ва имтиёз ба фоидаи Манав Чоудҳари навишта шуд. ибтидои рақобат баробар сурат мегирад ва дар ин лаҳза акнун аут. Манав Чоудҳари пешсаф аст 4-3.
خیلی خوب. اینجا اکنون ببینید چگونه ضربه دقیق و محکمی دمیتری پانارین باعث برآورده شد که حساب دیگر برابر شود. 4-4. حالا ورزشکاری قزاقستان با پیش برآمد در حساب. و بسیار امتیازی خوب و ارزنده را صاحب می شود مناو چودهاری. اندک در کرد. سری وقت به توپ رسیدن نتوانست مناو چودهاری و امتیاز به فایده دمیتری پانارین نوشته می شود. اوت. حساب 5-7. و باز هم توپ از میدان بیرون برآمده ایستاده است. خطای نوبتی از جانب مناو چودهاری. ببینید اونقدر وضعیتی مشکل نبود، اما ضربه زده او به تور رسیده باز هم به نیمه میدان او برمیگردد. اوت. 7-8. تفاوت اونقدر زیاد نیست در حساب و بالاتر اشاره کردم. حالا یک بار دیگر تکرارا میگویم که در جریان ست اول ما برابری را دیده ایستادیم تا همین لحظه. البته در ادامه چی میشود حالا برای ما و شما ناعیان است. حساب 7-9. دمیتری پانارین باز هم تفاوت 2 امتیازی را به وجود میآورد. با پرتافتی حریف ببینید میخواست با یک ضربه در حال جواب گرداند مناو چودهاری، اما خطا کرد. 7-10 شد حساب. اوت. 8-10. خیلی خوب. خیلی خوب. اینجا ببینید دمیتری پانارین چگونه در نزد تور بازی میکند و با تنفسی معین شده در بین ست ها با برتری اکنون با پیش برآمد دمیتری پانارین 11-8. حالا پیش صف است ورزشکاری کشور قزاقستان.
خیلی طول کشید رفتی این لحظه هایی که مبارزه برای امتیاز 21 صورت میگرفت با اشتراک ورزشکاران و همانطوری که ما شما دیدیم در نهایت مناو چودهری این امتیاز رو به دست میآورد. اندک خطا در نزدیک تور از سوی مناو چودهری. مناو 3 امتیاز خفا میموند از حریف. اون رو تا به 1 امتیاز کاهش داد، اما حالا باز هم 2 امتیاز خفا مونده ایستاده است مناو چودهری. اوت. حساب 11-12 می شود. خطای نوبتی از جانب نماینده کشور هندوستان. 11-14 دیمیتری پانارین پیش‌صفیه‌اش رو نگاه می‌دارد. دوستان عزیز، این دو ورزشکار در مرحله یکم یا دوره 1/32 نهایی آزاد بودند. اصلا بالاتر گفته گذاشتیم که در دوره 1/32 نهایی همگی 5 رقابت صورت گرفت و اکثر رقابت ها امروز که به نقشه گرفته شده است در دوره 1/16 نهایی برگزار می شود، مخصوصا میانی پسران که آنها در رقابت های انفرادی اشتراک کرده ایستادند. خیلی خوب، اینجا ضربه بسیار محکم و قوی دیمیتری پانارین ببینید باز یک امتیاز دیگر رو به او تقدیم میکند. و ببینید بالاخره حریف رو مجبور کرد که خطا کند. دیمیتری پانارین ابتدا با کناری راست، بعدم با کناری چپ ضربه های قوی خود رو روان کرد و در برگرداندن آن در نهایت کار مناو چودهری به هر حال اشتباه کرد. حالا 17-13 پیشرفت است دیمیتری پانارین. باز یک خطای دیگر از سوی مناو چودهری، حساب 13-18 می شود. امتیاز 14 خود رو مناو چودهری به دست می آورد. در نوبت خود مناو چودهری هم ضربه های قوی داشتنش رو برای ما و شما نشان داده ایستاده است. اکنون اینجا مبارزه در نزدیک تور هم نتیجه نداد، ولی بعداً به هر حال دیمیتری پانارین خطا کرد. 15-18. چند لحظه پیشتر از این تفاوت 5 خل رو بین آنها تشکیل میداد. این بزرگترین تفاوت امتیازی در هفته ستی اول بود و اینک این تفاوت به 3 امتیاز کاهش داده می شود از سوی مناو چودهری. اما بعد از این ببینید ورزشکاری کشور هندوستان چگونه به اشتباه راه داده ایستاده است. هنگام پرتافت خود حساب 15-19 در یکی از عادی ترین
элементҳо ё ба истлоҳ унсурҳое ки дар бадминтон бояд бехато иҷро шавад. Хато кард Манав Чоудҳарӣ. хело зарбаи ҳадафмандона ва ҳамон тавре ки мебинем имтиёзи 21-уми худро ба даст меорад Дмитрий Панарин. 21-15 сети аввал дар ҷараёни рақобате ки бо иштироки ин ду варзишгар буд. олона барои мо ишора карда истоданд ки 20-15 ҳаст. хуб, акнун рақобат бо ҳамин ҷанбаст мешавад ва 21-15 ҷанбаст шуд сети аввал ба фоидаи Дмитрий Панарин. варзишгари кишвари Қазоқистон дар ибтидои сети аввал дучори муқовимат шуд аз ҷониби Манав Чоудҳарӣ ва баъд аз ин тавонист боз ташаббусро ба дасти худ гирифта дар сети аввал ғалабаро бо боварӣ дар охир ба даст орад. бори дигар ҳоло лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ҳарду варзишгарро метавонед бубинед. Дмитрий Панарин бо ҳамроҳии Манав Чоудҳарӣ ҷуфти варзишгаронеро ташкил медиҳанд ки акнун дар даври дуюми рақобатҳо дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии душанбе бо ҳам рақобат карда истоданд. чанд лаҳза пештар аз ин мо шумо шоҳиди рақобат дар сети аввал шудем ва онҷо бо ҳисоби 21-15 хотиратон бошад варзишгари кишвари Ҳиндустон тавонист пирӯзии худро ба даст орад. сети дуюм ҳам оғоз мешавад. бисёр рақобати ҷолибро мо дар сети аввал бо иштироки ин ду варзишгар дидем. ҳисоб 2-1 ҳоло ва Манав Чоудҳарӣ чӣ тавре мебинед? дар ибтидои сети дуюм бартарии худро ба даст гирифтааст. умуман дар оғози сети аввал мо як рақобати тезу тунд ва баробари ин ду варзишгарро шоҳид шудем. лек баъдан ба ҳар ҳол боз ҳам Дмитрий Панарин тавонист пешсафии худро мустаҳкамтар карда дар охир ғалабаро дар сети аввал ба даст орад. ҳол дар ибтидои сети дуюм Манав Чоудҳарӣ ҳамоно пешсаф аст. 3-2 мешавад ҳисоб. на он қадар оғози хуби сети дуюм аз сӯи Дмитрий Панарин ва инҷо чӣ тавре мебинед?
зарбаи навбати ӯ бозам ба тур расида барояш имтиёзи навбатиро тақдим мекунад. Албатта чунин тарзи расиши тӯб ба тур ва баъдан афтиданаш ба нимаи майдони ҳариф барои дилхор рақиб мушкилӣ эҷод мекунад ва имкони баргардондани он намемонад. аз ин рӯ варзишгарон худ бевосита дарк мекунанд ки бо ҳамин роҳ агар имтиёз ба даст оранд бо баланд бардоштани дасти худ узр ҳам мепурсанд, яъне ишора мекунанд ки ин бевосита дар ҷараёни бозӣ ҳамин гуна ҳолате буд ки акнун иттифоқ афтодааст. димитрий панарин бори аввал дар ҷараёни сети дуюми рақобат ба пеш мебарад. хело зарбаи қавӣ ва инҷо бубинед рост ба димитрий панарин бармехӯрад. зарбаи задаи Манав Чоудҳарӣ. акнун ин ҷаҳиш ва баъдан зарбае ки аз сӯи димитрий панарин буд, худи шумо ҳам шоҳид шудед ки бенатиҷа ҷамъбаст шуд. ҳисоб 7-5 мешавад. Манав Чоудҳарӣ ҳоло дигар бора пешсафиро ба даст гирифта истодааст дар рафти сети аввал. дар миёни иштирокчиёни мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон 2023 дар риштаи бадминтон байни мардон танҳо як нафар аст ки дар радабандии иштирокчиён, яъне дар ҳамин мусобиқа танҳо дар назар аст. назар ба Димитрий Панарин имтиёзҳои зиёд дорад. ин Аде Рески Дивисайо аз кишвари Озарбойҷон аст. аслан дар ҳайати дастаи Озарбойҷон мо чандин легионерҳоро дида истодаем. ман ин кишвари Қавқоз дар намудҳои дигари варзиш ҳам аз ҷумла гӯштини тарзи озод, юнону римӣ, вазнабардорӣ, хуб дзюдо, боз намудҳои дигари варзиш бештар маҳз легионерҳоро ҷалб мекунад. ҳатто дар риштаи футзал ҳам дар ҳайати дастаи мунтахаби ин кишвар бештар легионерҳо баромад мекунанд. аз ин рӯ натиҷаҳои баланди варзишӣ ба қайд гирифта мешавад. хуб акнун дар бадминтон чӣ тавре мебинед? варзишгароне ки аз кишварҳои осиёӣ намояндагӣ мекунанд, лек бо сабаби дар ватанашон албатта дар сатҳи баланд будани рақобат ва боз омилҳои дигар онҳо шаҳрвандии баъзе аз давлатҳои дигарро ба даст меоранд ва ҳуқуқи иштироку намояндагӣ кардан аз ин давлатҳоро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пайдо мекунанд. ҳамин гуна ҳамчунин метавонем бигӯем ки дар ҳайати дастаи Канада, дар Англия, дар миёни иштирокчиёни мусобиқаи мазкур варзишгаронеро метавон пайдо кард ки аслан зодагони дигар кишвар ҳастанд, вале маҳз ҳамин се давлатро намояндагӣ карда истоданд. Манав Чоудҳарӣ 10-8 пешсаф аст ва хело хуб ба танаффуси муайяншуда дар байни сет 11-8 бо ҳамин ҳисоб ҳоло ба танаффус баромада истоданд. Димитрий Панарин қафо мемонад аз Манав Чоудҳарӣ.
аут. ҳисоб 11-9 мешавад. Сети дуюм барои Манав Чоудҳари бисёр муҳим аст дӯстони азиз, зеро худи шумо медонед ки рақобат дар риштаи бадминтон то ҳисоби яъне то бартарии 2 ғалаба дар сетҳо барои як варзишкар ҷараён меёбад. Агар рафту сети дуюмро Манав Чоудҳари ба даст орад, пас ҳисоб баробар мешавад 1-1. дар сурати баръакс ҳатман Дмитрий Панарин рохати худро ба даври баъдӣ ҳамвор хоҳад кард. Аммо Манав Чоудҳари дар сети дуюм воқеан ҳам бисёр олӣ мубориза бурда истодааст. 13-9 пешсаф аст варзишгари кишвари Ҳиндустон. Сензда барда Манав Чоудҳари ҳатман дар сети дуюм тамоми нерӯ ва имкониятҳои худро истифода бурда кӯшиш мекунад то музаффарият насиби ӯ шавад. 4 имтиёз зиёдтар дорад Манав Чоудҳари дар қиёс бо Дмитрий Панарин. Аммо хато инҷо дар баъзе асолатҳо воқеан ҳам саросемагии Манав Чоудҳари хело зуд ба назар мерасад. аз кишвари Ҳиндустон дар мусобиқаи мазкур иштирокчиён зиёд ҳастанд дӯстони азиз. Хайр аз Манав Чоудҳари ҳамчунин Варун Капур, Вишал Басудеван, иштирокчиёне мебошанд ки Ҳиндустонро намояндагӣ карда истоданд. боз ҳам зарбаҳои дақиқу ҳадафмандонаи Манав Чоудҳари имтиёзҳоро ба ӯ тақдим мекунанд. ин дафъа ҳамон тавре ки дидед ба канорҳо не бевосита ба ҳамон мавқеъе ки рӯбарӯи худи Дмитрий Панарин буд тӯбро равон мекунад Манав Чоудҳари. ин табист барои варзишгари ҳариф ҷиҳати баргардонидан мушкилиҳоро ба вуҷуд меорад. 18-13 шуд ҳисоб. Дмитрий Панарин акнун ишора мекунад ки бояд тӯб иваз карда шавад. боз як хатои дигар аз сӯи Дмитрий Панарин. ӯ ҳам ба назарам дигар таслим шуд ки сети дуюм аз даст рафтааст. Бист бар 13 ва 21-умин имтиёзи худро ҳам бо ҳамин инҷо ба даст меорад Манав Чоудҳари ва бо ҳисоби 21-13 дар сети дуюм варзишгари кишвари Ҳиндустон дар баробари намояндаи кишвари Қазоқистон, яке аз довталабон баҳри пирӯзӣ дар ин мусобиқа Дмитрий Панарин музаффарият ба даст овард ва мову шуморо баъд аз чанд лаҳза сети сеюми рақобати ин ду варзишгар интизор аст. Зеро дар ду сети аввал мо ғолибро муайян карда натавонистем. ҳоло ҳисоби умумӣ 1-1 аст.
модом ки мо дар давоми ду сет натавонистем ғолибро муайян кунем, акнун тибқи албатта тартиби баргузории рақобатҳо сети сеюм мо шуморо дар пеш интизор аст ва ин сети ҳалкунанда хоҳад буд. нафаре ки ғолиб мешавад имкон пайдо мекунад то роҳи худро ба даври 8-1 ниҳоӣ ҳамвор намояд. Манав Чоудҳари дар ибтидои сети сеюм пешсаф аст. 16-21 сети аввал ба фоидаи Дмитрий Панарин ҷамъбаст шуд, баъдан 21-13 дар сети дуюм Манав Чоудҳари ғалаба кард ва инак сети сеюм дӯстони азиз оғоз мешавад. Як зарбаи бисёр ҳам хуб аз ҷониби Дмитрий Панарин ва ҳисоб 1-1. дар сеткаи баргузории мусобиқа варзишгаронро ҳамин гуна тақсим карданд ки онҳое ки дар радҳабандии мусобиқаи мазкур яъне бевосита вобаста ба имтиёзҳое ки қаблан ба даст оварда буданд ҳар кадоме аз варзишгарон вобаста ҳамчунин ба натиҷаҳо тақсим карда шуданд. аз инаи якум то 38 яъне 38 иштирокчӣ дар умум ҳастанд. он варзишгароне ки таҳти рақами тоқ сарчин шуданд, яъне 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 онҳо дар як қисми сеткаи баргузории мусобиқа ҳастанд. онҳое ки таҳти рақамҳои ҷуфт яъне 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ба қайд гирифта шуданд, онҳо дар қисми дигари сетка қарор доранд ва ин тартиб гӯем фарз кардем варзишгаре ки таҳти рақами 1 дар ин мусобиқа сарчин шудааст то ба финал бо варзишгаре ки таҳти рақами 2 сарчин шудааст рӯбарӯ нахоҳад шуд ва танҳо дар даври ниҳоӣ метавонанд варзишгарони рақами 1 ва 2 бо ҳам рӯбарӯ шаванд. ҳамон варзишгари рақами 1 бо варзишгари рақами 3 дар даври ним ниҳоӣ метавонад рӯбарӯ шавад, зеро гап дар сари он аст ки онҳо то ба ним ниҳоӣ бо ҳам рӯбарӯ нахоҳанд шуд. бисёр ҳам олӣ буд инҷо ҳаракатҳои Дмитрий Панарин дар назди тур. ҳисоб 4-5 ва Дмитрий Панарин акнун ба пеш мебарад. ҳамин гуна олат метавонад барои варзишгари рақами 2 ҳам бошад, яъне ӯ бо намояндаи кишвари Миср Адҳам Ҳотам Алҷамол то ба даври ним ниҳоӣ рӯбарӯ шуда наметавонад. вале барои баромадан ба даври баъдӣ ҳоло Дмитрий Панаринро пеш аз ҳама лозим аст ки варзишгаре ки дар ин мусобиқа аз кишвари Ҳиндустон аст, Манав Чоудҳари ва дар миёни иштирокчиён таҳти рақами 19 сарчин шудааст, ӯро шикаст диҳад. бисёр рақобати арзанда мебарад Манав Чоудҳари, ҳатто ба замин хобида тавонист тӯбро баргардонад. муборизаи ҷиддиро мебинем аз ҳарду ҷониб. зарбаи Дмитрий Панарин баргардонида шуд, боз ҳам зарбаҳои дигар ва инҷо бубинед ки як имтиёзи иродавии Манав Чоудҳари 6-6 шуд ҳисоб. ҳатто бубинед Дмитрий Панарин андаке асабониам шуд ва дар натиҷа ракеткаи худро ҳатто ба замин партофт. яъне ин пеш аз ҳама норозигии Дмитрий Панарин аз худаш буд ки дар ҳамон лаҳза вазъиятро дуруст баҳо надод, нуқтаи афтиши туби бадминтони ҳарифро ба эътибор нагирифт шояд
ولی با وجود این مبارزه جدی ما و شما را در پیش انتظار است با اشتراک این دو ورزشکار. ستی سوم ستی حل کننده خواهد بود. باز یک امتیاز دیگری مهمه رو دمیتری پانارین به دست می‌آورد. 7-6 حالا پیشرفت از پانارین. манав чоутари инҷо андаке ба хато ҳам роҳ дода истодааст. ин боиси дар ҳисоб ба пеш баромадани димитри панарин шуд. 8-6 ҳоло пешсаф аст панарин. зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ ва инҷо чӣ тавре мебинед акнун имтиёз ба фоидаи димитри панарин аст. خیلی عالی. باز یک ترکیب‌آرایی دیدنی دمیتری پانارین و ببینید که پای در هم اینک 5 امتیازی آخر رو از دمیتری پانارین به دست می‌آورد و ابتدا در حساب قفا میموند 6-5. بعداً 5 امتیاز رو که به دست آورد پای در هم حالا او 10-6 پیشرفت است در ست سوم. خب манав чоутари аз чизе норозӣ аст ва ба довар дар ин бора ишора ҳам карда истодааст. хуб шояд ӯ хоҳиш кард ки фарошон бозам ё он гурӯҳи хидматрасонҳое ки ҳастанд ба майдон омада фаршро тоза кунанд. аммо фикр надорам ки ин омили гӯем имтиёз аз даст додани ӯ шуда бошад. 11-6 пешсафии худро дар миёнаи сети сеюм ба даст овард димитри панарин. ҳоло мо шумо чанд лаҳзаи ҳаракати беҳтарини ҳар ду варзишгарро дар сети сеюм дида мебароем. ин ҳамон лаҳзае ки аз худ норозигӣ кард, аз худ қаноатманд набуд димитри панарин ва баъдан ба ҳуҷум гузашт. зарбаҳои бисёрам маҳкаму қавии ӯ, суратафзоӣ бисёр баланд дар баъзе аз нуқтаҳои майдон ва ҳаракатҳои дақиқтарини димитри панарин ки дар ниҳоят чӣ тавре дидем боис бар он шуд дар сети аввал 11-6 дар сети сеюм дақиқтараш 11-6 пешсаф шавад намояндаи кишвари қазоқистон. аут 7-11 мешавад ҳисоб. ҳафт бар 12 акнун зимни баргардинаи зарбаи ҳариф чоутари тӯбро аз тур гузаронда натавонист.
имтиёз ба фоидаи Чоудҳари 8-13 шуд ҳисоб. ба шумо маълум аст ки дӯстони азиз дар риштаи бадминтон бештар варзишгароне ки аз кишварҳои Осиёи ҷанубу шарқӣ ҳастанд хеле муваффақанд. намояндагони Малайзия, Сингапур, Индонезия, ҷумҳурии мардумии Чин ва дар Аврупо бештар варзишгарон аз кишварҳои Скандинавия аз ҷумла аз Шветсия, аз Дания пешсафони риштаи бадминтон ба ҳисоб мераванд. ва дар минтақаи мо дар Осиёи марказӣ намояндагони аз ҳама пурқувватро дар риштаи бадминтон кишварҳои Қазоқистон ва Эрон ба воя мерасонанд. ҳисоб 9-15 шуд. ин риштаи варзиш дар ибтидои солҳои 2000-ум фикр дорам таваҷҷӯҳро дар миёни наврасони ҷавонони кишвар ҳам ба вуҷуд оварда буд, агар аҳамият дода бошед. вале бидуни тур дар ҳавлиҳо дар назди боғчаву майдонҳои истиқоматии дигар ва ё боз ҳам майдонҳои гуногуни варзишие ки муайян шуда буданд кӯдакони наврасон ба бозии бадминтон машғул мешуданд, аммо бидуни тур ва бевосита агар ба ташаккули ин намуди варзиш дар Тоҷикистони азизамон аҳамият диҳем, тӯли чанд соли охир аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад ба бадминтон. Федератсияи ин риштаи варзиш кори худро ба роҳ монд ва 2 соли охир шаҳри Душанбе пойтахти нозанини Тоҷикистон мизбони мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ аст. 2 сол пайдар ҳам мешавад ки чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ дар ҳамин толори бошгӯҳи варзишӣ сурат гирифта истодааст. боз як хатои Манав Чоудҳарӣ ҳисоб 10-18 ва дар баробари он маълумотое ки болотар гуфта гузаштам бояд ёдовар шавам ки акнун имсол мусобиқаи аз ҳама бонуфузтарине ки гӯем дар риштаи бадминтон дар кишвари мо сурат гирифта истодааст. ин мусобиқаи силсилаи байналмилалии Душанбе аст ки ҷиҳати иштирок дар бозиҳои олимпии Париж 2024 ба иштирокчиён имтиёз медиҳад. яъне сатҳи худи мусобиқа хело дар дараҷаи баланд аст ва аз ҳамин сабаб ҳам ҳаст ки мо чандин варзишгаронеро мебинем ки дар радабандии ҷаҳонӣ ҷойгоҳи муайяни худро доранд ва дар мусобиқаи мазкур иштирок карда истоданд онҳо, то ин ки имтиёзҳои навбатиро ба даст оранд ва ҷиҳати ба даст овардани рохат ба бозиҳои олимпӣ талош кунанд. дар сети сеюм бо бовари пешсафиро ба даст овард Димитрий Панарин ва дар охир бо ҳисоби 21-11 сети сеюмро ба фоидаи худ варзишгари кишвари Қазоқистон ҳаллу фасл мекунад. сети дуюм барои ӯ андаке мушкил буд. дар мубориза муқобили Манав Чоудҳарӣ дар сети дуюм ӯ 21-13 ноком шуд, аммо тавонист дар сети сеюм ин иштибоҳи худро ҷуброн кунад ва ғалабаи худро бо ҳисоби 2-1 дар ҷараёни рақобати имрӯза ба даст меораду соҳиби рохат ба даври 8 якниҳоии мусобиқа мешавад Дмитрий Панарин, варзишгаре ки аз кишвари Қазоқистон аст. дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 94-умро ишғол мекунад ва дар ин мусобиқа таҳти рақами 2 сарчин шудааст Дмитрий Панарин. дӯстони азизу арҷманд, мо шумо шоҳиди рақобатҳо бо иштироки варзишгарони пешсафи радабандии мусобиқаи мазкур шуда истодаем баъд аз нисфирӯзӣ ва фикр дорам тамошои бозиҳои он гурӯҳи варзишгароне ки дар радабандии ҷаҳонӣ ҳам хело мавқеҳои баланд доранд бисёр ҷолибу диданӣ хоҳад буд барои шумо низ.
бо ҳамин натиҷаҳоро бори дигар барои мо шумо ёдовар шуданд дар рафти рақобати имрӯза ва лаҳзаҳои беҳтарини рақобати Димитрий Панарин ва Чоудҳариро шумо ҳоло метавонед бубинед. бинандагони азизу арҷманд, дар идомаи рақобатҳо ҳамон тавре ки болотар ба шумо иттилоъ дода будем, боз ҳам бо иштироки варзишгароне ки мавқеъҳои баландро дар раддабандӣ ишғол мекунанд ва дар ин мусобиқа дар қатори беҳтаринҳо ҳастанд, манзури шумо хоҳем кард. Инак даъват карда мешавад ба корт яке аз варзишгарони муваффақ ва умуман дар миёни иштирокчиёни ҳамин мусобиқа нафаре ки аз ҳама мавқеи баландтарро ишғол мекунад, ин варзишгари кишвари Озарбойҷон Аде Рески Дивисайо ба ҳисоб меравад. маълум аст ки ӯ як варзишгаре аст ки гӯем даъват шудааст ба ҳайати дастаи мунтахаби Озарбойҷон то шарафи ин кишварро дифоъ кунад, аммо маълум аст ки решаҳои озарӣ надорад. ӯ дар раддабандии ҷаҳонии зинаи 73-ро ишғол мекунад. 19130 имтиёз то кунун ҷамъ овардааст. бори 19-ум аст ки дар мусобиқаҳои силсилаи байналмилалии бадминтон иштирок мекунад. ӯ ҳарифи Аде Риски Дивисайо бошад. ҳарифи ин варзишгар намояндаи кишвари Қазоқистон Ҳаитмурод Қулматов ба ҳисоб меравад. ӯ дар ҷараёни даври қаблӣ озод буд. миёни иштирокчиён таҳти рақами 22 сарчин шудааст дар ин мусобиқа ва дар рейтинги ҷаҳонӣ ё дар раддабандии ҷаҳонӣ зинаи 1248-умро ишғол мекунад Ҳаитмурод Қулматов. то кунун ҳамагӣ 130 имтиёз ҷамъ овардааст дар иштироки худ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. дактараш дар як мусобиқа иштирок кардааст ва акнун хоҳем дид ки дар идома дар иштироки дуюми худ дар мусобиқаи байналмилалӣ чӣ гуна натиҷаро Ҳаитмурод Қулматов ба даст меорад. ҳам Қулматов ва ҳам Дивисайо
дар даври қаблӣ, яъне дар марҳилаи якум ё даври 1:32 ниҳоӣ озод буданд. Акнун дар даври 1:16 ниҳоӣ онҳо ба масофи ҳам мераванд ва ғолиби ин ҷуфт бо ғолиби ҷуфти Раймонд Сингх ва Аишинса Херс рақобат хоҳад кард дар даври 8:1 ниҳоии мусобиқа. чанд лаҳза пештар аз ин мо шумо шоҳиди як рақобати бисёр пуршиддат шудем бо иштироки варзишгари кишвари Қазоқистон ки дар ин мусобиқа таҳти рақами 2 сарчин шудааст. Дмитрий Панарин ӯ бо Манав Чоудҳари аз Ҳиндустон рақобат кард ва дар 3 сет тавонист ғалабаи худро ба даст орад. чанд лаҳза барои машқи бадан ва гарм кардани бадан ҷиҳати ба бозӣ ба пуррагӣ тайёр шудани варзишгарон ҷудо мешавад. Инак ин лаҳзаҳо ҳам хотима ёфт ва мо шумо бевосита баъд аз чанд сонияи дигар шоҳиди оғози рақобат бо иштироки Аде Реске Двисайо аз кишвари Озарбойҷон ки дар мусобиқаи имрӯза таҳти рақами 1 сарчин шудааст ва Ҳаитмурод Қулматов аз Қазоқистон мешавем. хуб чӣ тавре мебинед? Бевосита Дмитрий Панарин ҳоло ба ҳайси мураббӣ ё ба истилоҳи дигар метавонем бигӯем ба ҳайси як нафар ҳамдаста дар паҳлӯи Ҳаитмурод Қулматов хоҳад буд. хело зарбаи хуб дар ин ҳолат акнун Ҳаитмурод Қулматов имкон надошт ки ин зарбаро баргардонад. 1-1. дар ин гуна лаҳзаҳо набояд Ҳаитмурод ба иштибоҳ роҳ диҳад, зеро чӣ тавре медонем ҳариф бисёр пурқувват аст. дар назди тур шумо худатон шоҳид шудед ки Ҳаитмурод Қулматов ба хато роҳ дод. ҳисоб 3-1 мешавад ба фоидаи Аде Риски Двисайо. каме дер кард акнун Аде Рески Двисайо ва худи шумо дидед ки канори росташро озод гузошта буд. Ҳаитмурод Қулматов имтиёзи дуюми худро соҳиб мешавад. инҷо аут ҳисобида шуд. ҳисоб 5-2. Ҳаитмурод имтиёзҳоро пай дар ҳам инҷо ба даст оварда истодааст ва ин дафъа баъд аз хатои Аде Рески Двисайо ки ҳангоми партофташ ба иштибоҳ роҳ дод варзишгари кишвари Озарбойҷон. 6-4 шуд ҳисоб. тӯбро ба нимаи майдони ҳариф гузаронида наметавонад Ҳаитмурод ва бо ҳамин Аде Рески Двисайо имтиёзи ҳафтуми худро соҳиб мешавад.
طبق نقشه دوستان عزیز اکنون ما و شما را فقط بازی‌های دوری 1/16 نیمه‌ای انتظار هستم و همچنین میانی بانوان هم اشتراکچیان در این مسابقه معلوم میباشند. در عموم 26 نفر میانی بانوان نامنویس شدند. میبایست باز 10 نفر دیگر هم اشتراک کنند، اما آنها با سبب‌های گوناگون نامزدی خود را بازپس گرفتند و اکنون در این مسابقه آنها حضور ندارند. و در برابر پیسران چطور بالاتر گفتم دختران هم اشتراک خواهند کرد. روزهای بعدی جریانی رقابت بانوان رو هم ما و شما شاهد خواهیم شد. حالا برتری آدرسکی دیویسایو به نظر می رسد. 9/6 پیشرفت است ورزشکاری کشور آذربایجان. ده بر 6. خب با همین با تنفسی معین شده در میانه ستی اول با برتری 5 امتیاز آدرسکی دیویسایو برآمده ایستاده است. حساب 11 بر 6 حالا با فایده او در جریان ستی اول. ضربه نوبتی آدرسکی دیویسایو خطا بود. حساب 11 بر 7 شد. دوستان عزیز چطور گفتم 38 نفر میانی مردان در مسابقه مذکور اشتراک کرده ایستادند و از این بین 6 نفرشان ورزشکاران کشور عزیزمون یعنی تاجیکستان به حساب می روند که بیشتر از آنها تجربه اشتراک در چنین مسابقه‌های بین‌المللی را ندارند. بله این یک گویم آغاز راه آنها در مسابقه‌های گوناگون سلسله بین‌المللی بدمینتون خواهد بود. بعضی از آنها الکی در مرحله مقدماتی امروز اشتراک کردند و طبق نقشه باز بعضی از ورزشکاران ما امکان پیدا میکنند که در ادامه در دور 1/16 نهایی به رقابت ها پردازند. خطا بود این دفعه ضربه زده آدرسکی دیویسایو. چطور دیده توپ به تو رسیده برگشت. 13 بر 10 برتری آدرسکی دیویسایو. حیاتمراد خولماتوف در اجرای ضربه به اشتباه راه میدهد. پانزده بر 10 می شود حساب.
табист ки рафти рақобати имрӯза барои Ҳаитмурод Хулбатов бисёр мушкил хоҳад буд муқобили варзишгаре ки дар ин мусобиқа таҳти рақами 1 сарчин шудааст. Адерески Дивисайо акнун ҳангоми баҳо додан ба нуқтаи эҳтимолии афтиши туби бадминтон ба хато роҳ дод Адерески Дивисайо ва чӣ тавре дидед туб ба дохили корт афтид ва имтиёз ба фоидаи ҳариф шуд. акнун бозам мавқеъгирии варзишгарон андаке чӣ тавре мебинем тағйир меёбад. дар ҳисоб ҳам мо зуд касби имтиёзро аз ҳарду ҷониб шоҳид мешавем. Адерески Дивисайо ишора мекунад ки инҷо бояд туби дигар гирифта шавад, зеро он аллакай фарсуда шудааст. бо он дигар бозиро давом дода намешавад. чунин ҳолат дар бадминтон зуд ба назар мерасад. дӯстони гиромӣ, гап дар сари он аст ки дар бозиҳои расмӣ дар ҳамин гуна мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳатман аз тубҳое ки гӯем пари табиӣ доранд аз онҳо истифода мебаранд ва баъд аз зарбаҳои маҳкаму қавие ки иҷро карда мешавад онҳо хонохо аз истифода берун хоҳанд монд. аммо он гурӯҳи варзишгарони навкор, онҳое ки дар тамринҳо машқҳоро байни ҳам мегузаронанд, метавонанд аз гӯем ҳамин гуна тӯбҳои пластмассӣ ҳам истифода баранд ки онҳо бештар муддати замони истифодабарияшон тӯлонитар аст ва зуд фарсудаву ё шикаста намешаванд. ҳисоб 18-14. Адерески Дивисайо пешсафии худро дар сети аввал нигоҳ медорад ва наздик аст ки сети якумро ҳам ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. ӯ ҳоло ҳисоб 18-15 шуд. ҳамин гуна тӯбро бевосита бардошта ба гӯем ихтиёри ҳариф гузоштан дар бозиҳо муқобили ҳамин гуна ҳарифони пурқувват хатари ҷиддӣ дорад ва худи шумо дида истодаед ки бо зарбаҳои маҳкаму қавии худ Адерески Дивисайо ин гуна партофторо ҳатман ба имтиёз табдил медиҳад. ҳарифро дар ғафлат гузошт дар ин ҳолат, дар назди тур андаке ҳаракатҳо ва баъдан мавқеи холи мондаро самаранок истифода мебарад. Адерески Дивисайо ва дар ниҳояти кор иштибоҳи худи Ҳаитмурод Хулматов ба назар мерасад. бо ҳамин ҳисоб 21-15 дар сети аввал Адерески Дивисайо тавонист ки дар баробари ҳариф соҳиби бартарӣ шавад ва бо ҳамин тафовути назаррас дар сети аввал махсусан дар лаҳзаҳои поёнии он сети якумро ба фоидаи худ ҷамъбаст мекунад Адерески Дивисайо. мусобиқаи байналмилалии силсилаи Тоҷикистон 2023 дӯстони гиромӣ тибқи нақша бояд 5 рӯз давом кунад аз 7 то 11 август ва дар давоми ин рӯзҳо мо шумо бевосита дар рақобатҳои инфиродӣ миёни бонувон ва ҳамчунин миёни мардон шоҳиди рақобатҳои ҷолибтарин мешавем ва дар рӯзи охир албатта иштироки ин варзишгарон ҷамъбаст карда мешавад.
такроран ёдовар мешавам ки барои иштирок дар ин мусобиқа ва натиҷаҳои мусбие ки ба даст меоранд варзишгарон соҳиби имтиёзҳо барои роҳ пайдо кардан дар бозиҳои олимпӣ мегарданд. аз соли 1992 риштаи бадминтон ба барномаи бозиҳои тобистонаи олимпӣ ворид карда шудааст. аммо дида истодем ки сол ба сол ҷуғрофиёи ин намуди варзиш дар тамоми дунё васеъ паҳн мешавад ва иштирокчиён ҳам дар ҳайати ҷуфтӣ, ҳам дар ҳайати инфиродӣ, хуб дар ҳайати ҷуфти омехта хело фаъолона дар марҳилаҳои ибтидоӣ ё интихобии бозиҳои олимпӣ иштирок мекунанд ва баъдан роҳ пеш мегиранд бевосита ба бузургтарин форуми варзишии дунё ки дар 4 сол як маротиба сурат мегирад. аз соли 2024 шаҳри парижи кишвари фаронса мизбонии онро бар дӯш хоҳад дошт. ҳоло дар сети дуюм баробарӣ дида мешавад 2-2. Адерески Двисайо имтиёзи сеюми худро соҳиб шуд. ва сети аввалро агар шумо дида натавониста бошед, ман такроран ёдовар мешавам ки Адерески Двисайо бо ҳамроҳии Ҳаитмурод Қулматов тақрибан баробар бозиро шурӯъ карданд, лек баъдан Адерески Двисайо ба пурраги бартариро ба дасти худ гирифт ва дар ниҳояти кор 21-15 тавонист сети якумро ба фоидаи худ ҷамъ баст кунад. хело зарбаи хуб ба мавқеи холи мондаи тарафи рости Адерески Двисайо аз ҷониби Ҳаитмурод Қулматов буд ва ҳисоб 4-3 мешавад. туб аз доираи муайян шуда берун баромада будааст ва инҷо акнун ҳисоб 5-4. имтиёз ин дафъа ба номи Адерески Двисайо навишта мешавад. намояндаи Озарбойҷон дар назди тур чӣ тавре дидед ба хато роҳ дод. хело хуб. Ҳаитмурод Қулматов дарк карда истодааст ки сети дуюм сети ҳалкунанда метавонад бошад барои ӯ. агар дар ин сет ҳам ноком шавад, пас бо мусобиқа хайру хуш мекунад Ҳаитмурод Қулматов. вале Адерески Двисайо шонси бисёр хубе дорад то дар 2 сет рақобати имрӯзаро ҷамъ баст намояд. ҳафт бар ҳафт мешавад ҳоло ҳисоб. дар 4 рӯзи қаблии баргузории рақобатҳо ки гуфтем чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ дар ҳамин маҷмӯъаи бошгоҳии варзишӣ сурат гирифт бо иштироки варзишгарон аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Эрон. мо дидем ки дар умум дар 4 корт рақобатҳо баргузор шуд, аммо бо сабаби нисбатан камтар будани теъдоди иштирокчиён дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии душанбе дар 2 корти канорӣ ҳоло танҳо тамринҳои варзишгарон сурат мегирад ва дар 2 корти марказӣ, яъне кортҳои якуму дуюм бевосита худи рақобатҳо баргузор шуда истоданд. ва тибқи нақшаи имрӯз миёни мардон бозиҳои даври 1/8 ниҳоӣ, дехтараш 1/16 ниҳоӣ сурат гирифта истоданд. баъзан дар баробари мардон ҳамчунин бонувон ҳам рақобатҳои худро дар даври
1:16 ниҳоӣ барпо карда истоданд. баъд тавре мебинем боз ҳам ҳисоб 7-11 ҳаст акнун ва бо ҳамин ҳисоб ҳоло ба танаффуси муайяншуда дар сети дуюм мебароянд варзишгарон. хело ҳаракатҳои хуб аз ҷониби Адерески Дивисайо дар назди тур, ҳамон тавре ки дидед бо ёрии ракеткаи худ зуд тавонист зарбаи ҳарифро баргардонад ва самти онро пурра дигар кунад. дар натиҷа имтиёзи 12-умро ба даст овард. акнун дар ин лаҳза хатои худи Ҳаитмурод Қулматов. дигар дар идома мебинем Ҳаитмурод Қулматов муқобилияти ҷиддӣ ҳам нишон дода наметавонад. Адерески Дивисайо хело бартарии назаррасро ба даст овардаасту онро то ҳол нигоҳ медорад. акнун бевосита дар назди тур иштибоҳи Ҳаитмурод Қулматов. хело хуб. каме пештар омада буд Адерески Дивисайо ва Ҳаитмурод Қулматов андаке ба гӯшаи асама дури нимаи майдони тӯбро равон кард. дар натиҷа имтиёзи нуҳумро соҳиб шуд. аммо ин дафъа зарбааш хато меравад ва ҳисоб 17-9. маҳорати вижа доштани варзишгароне ки нисбатан дар зинаҳои баландтари радабандӣ қарор доранд дар қиёс бо дигар варзишгарон маҳз дар ҳамин гуна ҳолатҳо дидан мумкин. мисле ки чанд лаҳза пештар аз ин зарбаизадаи Адерески Дивисайоро мо шумо дидем. ҳисоб 20-11 мешавад.
خب با همین خاتمه یافت بینندگان عزیز و ارجمند رقابت ادرسکی دیویسایو از کشور آذربایجان و حیدمراد قلمتوف از قزاقستان چطور جریان این بازی برای ما و شما نشان داد. در هفته رقابت امروز 21 بر 15 در ست اول و 21 بر 10 در ست دوم ورزشکاری کشور آذربایجان که میان اشتراکچیان در همین مسابقه از همه نتیجه بلندترین دارد پیروز میشد و صاحب رخت به دور 8 یک نهایی میگردد. یادآور میشم که ادرسکی دیویسایو همین حالا در رده‌بندی جهانی زینه 73 را اشغال میکنند و در حساب خود 19130 امتیاز دارد. طبیعی است بعد از اشتراک و غلبه‌ای که در دور یکم بود باز هم امتیازهای او بیشتر خواهد شد، اما بعد از خاتمه سلسله بین‌المللی دوشنبه باز هم معلومات‌های عمری او نو خواهد شد. بسیار ورزشکاری با تجربه است ادرسکی دیویسایو و این 19مین مسابقه هست که او اشتراک کرده ایستاده است. غلبه او رو بار دیگر تبریک میگوییم به این ورزشکار و دوستان عزیز. اکنون لحظه‌های بهترین حرکتی هر دو بدمینتون باز رو میتوانید ببینید. بعد از چند لحظه ما گزارش رو دوام میدیم. Court 1, match number 36, round 32. Jamaldin Tajikistan, Vanur Kapoor, India. Umpire Azizbek Majidov. Service judge Najan Nazimov. در ادامه رقابت‌هایی که در روز یکم برگزاری سلسله بین‌المللی تاجیکستان 2023 معین شده است، در دوره 1/16 نهایی میان مردان
варзишгари мо Ҷамолиддин Салимов акнун нахустин бозии худро бояд доир кунад ва Ҷамолиддин муқобили Варун Капур аз кишвари Ҳиндустон рақобат мекунад. ёдовар мешавам ки Ҷамолиддин мавсими гузашта соли гузашта дар чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ байни наврасон иштирок карда буд. хело ҳунарнамои хуб ҳам дошт. ӯ ҳамроҳи писарамӯи худ Муҳаммад Саид Салимов дар мусобиқа хело ҳунарнамои хуб ҳам доштанд ва акнун Ҷамолиддин муқобили Варун Капур рақобат мекунад. варзишгаре ки гуфтем аз кишвари Ҳиндустон аст ва субҳгоҳон имрӯз якумин рақобате ки баргузор шуда буд дар корти якуми ин мусобиқа маҳз бо иштироки Варун Капур ва ҳарифи ӯ Билолиддин Қушқорбоев аз Узбекистон буд ва Варун Капур дар ҳамон рақобат ғалаба карду ҳуқуқ пайдо кард то дар даври 1/16 ниҳоии мусобиқаи мазкур иштирок намояд. хуб дӯстони гиромӣ, Варун Капур дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 220-умро ишғол мекунад. хело гӯем мавқеи назаррас миёни иштирокчиён ва дар баробари ин ӯ соҳиби 6520 имтиёз шудааст дар 9 дафъае ки қаблан дар мусобиқаҳои гуногуни риштаи бадминтон иштирок карда буд ва Варун Капур таҳти рақами 9 сарчин шудааст дар ҳамин мусобиқа. акнун ӯ дар баробари варзишгари мо рақобатро оғоз карданд. ҳамон тавре ки мебинем рафти рақобати имрӯза аз ибтидо чӣ тавре интизор мерафт барои варзишгари мо андаке мушкил ҳам сурат мегирад ва ҳамин ҳолатро мо дар ибтидои рақобат дида истодаем. Ҷамолиддин Салимов имрӯз кӯшиш мекунад то соҳиби рохат ба даври 8 ниҳоии мусобиқа шавад, аммо ҳоло дар ибтидо кори ӯ омад накарда истодааст. ҳисоб 0/4 ба фоидаи Варун Капур. як бар 4 шуд ҳисоб. ҳисоб боз ҳам иваз мешавад 1/5. имтиёзҳои худро зуд ба даст оварда истодааст Варун Капур ва ҳоло бо тафовути 4 имтиёз назар ба Ҷамолиддин Салимов пешсаф аст. ғайр аз Ҷамолиддин имрӯз ҳамчунин дар рақобатҳои банақша гирифта шуда дар бадминтон боз як варзишгари мо субҳгоҳон ҳунарнамоӣ карда буд. дар рӯзи якум ин Алиҷон Мусофиров буд ки аз Сен Ли Нган варзишгари кишвари Англия мағлуб шуд 2/0. хуб боз як варзишгари дигари мо Абдуқаюм Бобоев буд ва мутаассифона ӯ ҳам дар даври 1/16 ниҳоӣ шикаст хӯрда аз Сяодон Шен ки аз кишвари Канада аст. бештаре аз варзишгароне ки аз кишвари Тайпеи Чин ҳастанд, аз Ҳонг-Конг, аз хуб баъзе аз кишварҳои дигари Осиёи ҷанубу шарқӣ бубинед бо сабаби он ки дар дохили кишварашон рақобат бисёр тезу тунд аст ва мушкил аст роҳ пайдо кардан дар ҳайати дастаи мунтахаб ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳатман шаҳрвандии кишварҳои дигарро ба даст меоранд ва аз номи он давлатҳо дар мусобиқаҳо баромад мекунанд. Варун Капур имтиёзи 8-уми худро ба даст меорад. хуб ғайр аз варзишгароне ки ман болотар ёдовар шудам тоҷикистони азизамонро дар рӯзи якум намояндагӣ карданд, ҳамчунин бинандагони гиромӣ дар идомаи рақобатҳо баъд аз нисфирӯзӣ дар рӯзи аввал боз баромади варзишгарони дигарамон ҳам дар назар аст. аз ҷумла Муҳаммад Саид Салимов ҳам бояд дар охирин рақобати рӯзи аввал
бояд ба майдон барояд ва интизор хоҳем шуд ки Муҳаммад Саид Салимов чӣ гуна бозии худро ҷамъбаст мекунад. ҳоло ҳисоб 7-9 ҳаст. ба қадри тавон ва нерӯе ки дорад Ҷамолиддин Салимов мубориза бурда истодааст бо ҳариф. ҳисоб 7-10 шуд. аммо маълум аст ки Варун Капур ҳам аз нигоҳи сину соли, таҷриба, малакаву маҳорати варзишӣ назар ба Ҷамолиддин Салимов пурқувваттар менамояд дар ибтидои рақобати имрӯза. хуб, ҳоло ҳеҷ қисса нест, вақт ҳаст дар пеш барои Ҷамолиддин то ин ки бозам дар идомаи сети аввал ва баъд аз он дар сети дуюм муборизаро ҷиҳати муқобилияти арзанда нишон додан ба Варун Капур давом диҳад. беҳтарин лаҳзаҳои ҳаракати ҳарду варзишгарро ҳоло метавонед бубинед. хеле зарбои қавӣ дорад Варун Капур. ҳисоб 8-12. дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии душанбе аз байни 38 нафаре ки дар рақобатҳои инфиродӣ байни мардон ҳозир шуданд ба рақобатҳо, 26 нафарашон қаблан таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҳамчунин ҷойгоҳи муайяни худро дар радабандии ҷаҳонӣ доранд. вале иштирокчиёни дигар 12 нафари дигар онҳо бори аввал дар мусобиқаи силсилаи байналмилалии бадминтон баромад мекунанд. ва табиист ки қаблан на соҳиби ҷо дар радабандии ҷаҳонӣ ва на имтиёзҳо дар гӯем ин риштаи варзиш буданд. ба қатори онҳо варзишгарони мо ҳам дохил мешаванд, аз ҷумла Мир Муҳаммад Дадабоев, Абдуқаюм Бобоев, Алиҷон Мусофиров, Муҳаммад Саид Салимов, Ҷамолиддин Салимов ва бузургмеҳри Абдумаҷид бо ҳамроҳии Саидов Шарифзода. хуб, дар умум аз Тоҷикистон дар ин мусобиқа чӣ тавре аз суратҷаласаи мусобиқа бармеояд 7 нафар варзишгар дар рақобатҳо иштирок карда истодаанд. баъзе аз онҳо субҳгоҳон гуфтем дар даври 1.64 ниҳоӣ дақиқаи 1.32 ниҳоӣ баромад карданд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум шуданд. баъзе аз онҳо акнун нисфирӯзӣ баромад мекунанд ва хоҳем дид ки чӣ гуна бозиҳои онҳо ҷамъбаст мешавад. инҷо Ҷамолиддин бисёр зарбаи хубе зад дар назди тур. мавқеи васее ки холӣ монда буд дар канори рости Варун Капур, Ҷамолиддин онро самаранок истифода бурд. на мутаассифона акнун дар ин ҳолат Ҷамолиддин ба хато роҳ дода истодааст ва бо ҳамин сети аввалро мебинем ки хотима меёбад. бо ҳисоби 10-21 дар сети аввал Варун Капур тавонист пирӯзии худро ба даст орад. дар миёнаи сети аввал ба ҳар ҳол Ҷамолиддин кӯшиш кард бо ҳариф мубориза барад, як рақобати диданиро барои мо шумо пешниҳод кунад, аммо дар ниҳоят ҳамон тавре ки шумо ҳам шоҳид шудед, Варун Капур касбияту малакаи баланди худро нишон медиҳад ва 21-10 сети аввалро ба даст меорад.
بعد از 2 دقیقه تنفسی که معین شده بود در بین ستی اول، اینجا اکنون در بین ستی اول و دوم اینجا اکنون ورزشکاران برمیگردند و جای خود رو عوض میکنند و ستی دومی رقابت رو آغاز مینمایند. جمال‌الدین اینجا ضربه بسیار خطرناک حریف را چند لحظه پیشتر از این برگرداند، ولی هجومی وارون کاپور دوام یافت و بعدا چطور دیدیم وارون کاپور باز هم ضربه های دیگری قوی خود را زد، اما در حالت بعدی الکای اوت بود. ورزشکار ما امتیاز اول را به دست می‌آورد، اما زود وارون کاپور حساب را 1-1 می‌کند. باز یک خطای دیگر در نزدیک تور به واسطه جمال‌الدین نتوانست که توپ را از تور به نیمه میدان حریف گذراند. پای در همین امتیاز را اکنون وارون کاپور به دست می‌آورد. حساب 6-1 شد با فایده وارون کاپور. غیر از جمال‌الدین، محمد سعید سلیموف اکنون باقی میماند. باز یک ورزشکاری دیگری ما که باید در رقابت ها اشتراک کند و رقابت محمد سعید سلیموف بر مقابل حریفش آخرین رقابت در روز یکمی برگزاری مسابقه سلسله بین‌المللی دوشنبه خواهد بود. در نزدیک تور ببینید چگونه زود حرکت کرده ایستاده است وارون کاپور و امتیاز نهمی خود رو بیشتر از این به دست آورده بود. این دفعه خطا کرد. جمال‌الدین باشد سومین امتیاز خود رو صاحب شد. معلوم است تجربه اشتراک در چنین مسابقه ها برای ورزشکاران ما نمیرسد. علاوه بر این مهارت و ملکه ورزشکاران حریف هم فرق کننده است. 11-3. حالا باز هم اندک لحظه هست و ورزشکاران میتوانند از همون تنفسی معین شده استفاده برند، آب نوشیده خود را تیار کنند برای ادامه رقابت. ایرج دولتوف مربی جمال‌الدین حالا در نزدیک است. بعضی از خطاها و نافهمی‌هایی که بود در رفتی رقابت حالا باز هم با شاگردش درباره آنها توضیح می‌دهد تا اینکه من بعد همین گونه اشتباه‌ها، همین گونه حرکت‌ها صورت نگیرد. وارون کاپور اصلا نمیخواست که حتی با تنفسی معین شده برآید. او اشاره کرد به داور که میتواند بازی رو به واسطه دوام دهد، اما او در نظر داشت ترتیب و قانون و قاعده باید حتما تنفسی معین شده استفاده برده شود از هر دو جانب. خب در این گونه بازی ها وقتی سطح رقیبان از هم تفاوت دارد، وقتی رقابت به واسطه پرشدت نیست، قوه ها برابر نیستند، شاید وجود داشتن همین گونه یک تنفس هم اونقدر ضرور نباشد. اما در مسابقه‌ای که سطح از این دیده بلندتر دارند با اونجا خود رقیبان هم تقریبا به هم برابر هستند، حتما این گونه تنفس ها لازم است، زیرا قوه و نیروی زیاد صرف میکنند در لحظه هایی که در کورت حرکت میکنند هر کدومی از بدمینتون بازها. چهارده بر 4 پیشرفت است وارون کاپور و اکنون حساب 15-4 می شود.
зарбаҳои бисёр ҳадафмандонаи ҳарифро баргардонидан мушкил аст ба Ҷамолиддин. пай дар ҳам чӣ тавре мебинед Варун Капур имтиёзҳоро соҳиб шуда ба ғалабаи ниҳоии худ наздик ҳам мешавад, аммо дар ин байн Ҷамолиддин шашумин имтиёзи худро ба даст овард. агар Ҷамолиддин бевосита он натиҷае ки дар сети якум буд такрор кунад, ин аллакай худ метавонем бигӯем барояш натиҷаи мусбит дар сети дуюм ба ҳисоб хоҳад рафт. 7-18 ҳоло 7-19 шуд акнун ҳисоб. зарбаи задаи Ҷамолиддин ба тур расида баргашт. аут буд. зарбаи бисёр қавӣ зад Варун Капур, аммо топ берун аз ҳудуди муайян шуда баромад. хело хуб, инҷо зарбаҳои Ҷамолиддин ба назар мерасад. боз ҳам қавитар зарбаҳоро иҷро кардан мумкин ва инак бибинед ҳарифам ба хато роҳ дода истодааст. 9-19. ва бо ҳамин дӯстони азиз хотима меёбад рақобати имрӯза бо иштироки Ҷамолиддин Салимов ва Варун Капур. варзишгари кишвари Ҳиндустон тавонист дар 2 сет варзишгари моро мағлуб кунад. Варун Капур дар ин мусобиқа таҳти рақами 9 сарчин шудааст, яке аз варзишгарони бо таҷриба. ва ҳисоб меравад ки дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 220-умро ишғол мекунад ӯ. дар 2 сет чӣ тавре мо шумо шоҳид шудем, рақобат бо иштироки онҳо ҷамъбаст шуд. Ҷамолиддин Салимов аз варзишгари нисбатан бо таҷриба ва илова бар ин дорои малака ва маҳорати баланд Варун Капур шикаст мехӯрад. Варун Капур дуюмин бозии худро имрӯз доир карда истодааст. қаблан ӯ муқобили Билолиддин Қучқарбоев аз Узбекистон ғалаба карда буд. 11-21 ва 9-21 натиҷаҳое буданд имрӯз дар ҷараёни сетҳои якуму дуюм ва ҳисоби умумӣ 2-0 ба фоидаи Варун Капур.
рақобатҳои риштаи бадминтон дар доираи мусобиқаи силсилаи байналмилалии тоҷикистон 2023 ки бори аввал дар кишвари азизи мо хоса дар пойтахти нозанини он шаҳри душанбе баргузор шуда истодааст. идома доранд бинандагони гиромӣ ва мо ҳоло пешниҳоди шумо мекунем як рақобати дигарро аз даври 1/16 ниҳоии мусобиқа ва дар ин марҳила Асадбек Олимҷонов аз кишвари Узбекистон муқобили варзишгаре ки аз кишвари Англия аст Хен Лин Нган рақобат мекунад. ва чӣ тавре ман болотар гуфтам, дар умум аз 21 кишвари дунё варзишгарон барои иштирок дар силсилаи байналмилалии Душанбе ба Тоҷикистон ташриф оварданд. гап дар сари он аст ки барои иштирок ва натиҷаҳои хуб дар ин мусобиқа ба варзишгарон имтиёзҳо дода мешавад ва ин имтиёзҳо дар роҳи ба даст овардани рохат ба бозиҳои олимпӣ дар пешистода ба шаҳри Париж ки дар соли 2024 баргузор мегардад бисёр муҳиму саривақтӣ ҳаст барои ҳар кадоме аз варзишгарон. Хен Лин Нган, дӯстони гиромӣ, варзишгаре аст ки имрӯз субҳгоҳон як рақобати дигар дошт дар даври 1/32 ниҳоӣ ва он ҷо ӯ муқобили варзишгари мо Алиҷон Мусофиров бозӣ кард ва 2-0 тавонист ғалабаи худро ба даст орад. акнун ӯ ҳам мисли варзишгари кишвари Ҳиндустон ки чанд лаҳза пештар аз ин дуюмин рақобаташро дар рӯзи аввал доир кард, дигар бора ба корт даъват карда мешавад ва ин дафъа Хен Лин Нган бар муқобили намояндаи кишвари Узбекистон Асадбек Олимҷонов рақобат хоҳад кард. Асадбек Олимҷонов дар навбати худ, дӯстони гиромӣ, дар сети дақиқатараш дар марҳилаи аввали ин мусобиқа озод буд ва акнун рақобатҳои худро дар ин марҳила оғоз мебахшад. хуб, бояд бигӯям ки намояндаи кишвари Англия дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 249-ро ишғол мекунад. 5530 имтиёз дорад. ин 13-умин мусобиқаи байналмилалӣ аст ки дар он иштирок мекунад ва миёни иштирокчиён дар ҳамин мусобиқа ӯ дар зинаи 10-ум аст, яъне миёни иштирокчиёне ки нисбатан натиҷаҳои баланд доранд дар 10-гонаи аввал шомил аст Нган Хен Лин. Асадбек Олимҷонов, варзишгари кишвари Узбекистон, бори дуюм дар мусобиқаи силсилаи байналмилалӣ иштирок мекунад. ӯ ҳоло дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 1016-умро ишғол карда истодааст ва 350 хол дорад. аз кишвари Узбекистон имрӯз дар мусобиқа Сайфиддин Мухторов иштирок кард ва аз идомаи рақобатҳо берун монд. Асадбек ҳоло ба рақобатҳо мепардозад ва боз як варзишгари дигар Ғаффорбек Ҷабборов аст аз ин ҳамсоя кишвар ки дар рақобатҳо номнавис шудааст барои иштирок кардан. яъне дар умум чӣ тавре мебинед 3 нафар аз варзишгарони кишвари Узбекистон иштирок карда истоданд. 2 нафари онҳо дар радабандии ҷаҳонӣ соҳиби имтиёз ва мавқеҳои худ ҳастанд. 1 нафар бошад аз ин феҳрист берун аст. на мазарат, ҳатто нафари сеюми онҳо ҳам, яъне Ғаффорбек Ҷабборов ҳам соҳиби имтиёз ва мавқеи худ дар радабандии ҷаҳонӣ будааст.
ибтидои рақобат ҳамон тавре ки мебинед бо бартарии варзишгари кишвари Англия сипарӣ шуда истодааст Хен Лин Нган 3-0 пешсаф мебошад ва дар назди тур Асадбек Олимҷонов ба хато роҳ медиҳад. ҳисоб 0-4. болотар гуфта гузаштам, намехоҳам такрор кунам, вале танҳо ин нуктаро мегӯям ки бевосита варзишгароне ки аз Озарбойҷон, аз Англия, аз Канада ва баъзе аз кишварҳои дигар намояндагӣ карда истоданд, аслан онҳо легионерҳое ҳастанд ё варзишгарони аҷнабие ҳастанд ки ба ҳайати ин дастаҳо ҷалб шуданд, бевосита аз кишварҳои Осиёи ҷанубу шарқӣ ки дар ин кишварҳо риштаи бадминтон хело ҳам хуб рушд кардааст ва доимо иштирокчиёни беҳтаринро дар чемпионатҳои ҷаҳон ва ҳамчунин бозиҳои олимпӣ аз ҳамин кишварҳо мебинем ки сафарбар мекунанд. ҳисоб 0-6 шуд. аут будааст 1-6. хело зарбаи қавӣ аз ҷониби Хен Лин Нган. силсилаи иштибоҳҳои Асадбек Олимҷонов идома доранд. ҳисоб 9-1. ва бо ҳамин ҳоло ба танаффуси муайян шуда бо бартарии бисёр ҳам назаррас бубинед баромада истодааст 11-1. хело тафовути чашмрас ва чӣ тавре мебинем намояндаи кишвари Англия корро ба дарозу намекашад, зуд имтиёзҳои худро ба даст оварда тайёр аст ки рақобати имрӯзаро дар муддати вақти андаке муқобили намояндаи кишвари Узбекистон ҷамъбаст кунад. Асадбек Олимҷонов ҳоло он қадар муқобилияти ҷиддӣ ҳам нишон дода наметавонад. хуб, ғолиби ҷуфти мазкур бинандагони гиромӣ дар даври баъдӣ ки метавонад даври сеюм ё ин ки метавонем онро бигӯем даври 8-1 ниҳоӣ бо Ли Дакпхат аз кишвари Ветнам рақобат хоҳад кард. Ли Дакпхат давро медонед дар ин мусобиқа таҳти рақами 3 сарчин шудааст ва ин рақобати бисёр ҷолиб хоҳад буд дар даври 8-1 ниҳоӣ. набарди байни худи онҳо маълум аст ки таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ба худ ҷалб мекунад.
ҳисоб 13-2 баъд аз танаффуси муайяншуда дар байни сети аввал танҳо як имтиёз гирифта тавонист Асадбек Олимҷонов. қадду қомати баланд, дастони дароз, ҳаракатҳои бисёр хуб бо пой, дуруст баҳо дода тавонистанд ба мавқеияти зарбазании ҳариф. ҳама ин омилҳо боис барон шуда истодааст ки ба осонӣ Ҳен Лин Нган дар баробари Асадбек Олимҷонов бартарии назаррасеро дар сети аввал ба даст дорад. боз як зарбаи дигари қавӣ. чӣ тавр мебинед ҳисоб 2-17 мешавад. аут. ҳисоб 3-17 мешавад. сеюмин имтиёзи Асадбек Олимҷонов ҳоло ба назар мерасад. хело зарбаи қавӣ, хело зарбаи маҳкаму қавӣ ва чӣ тавр мебинед ҳисоб 3-18 шуда истодааст. хуб Ҳен Линган ишора мекунад ки бояд туб иваз карда шавад, зеро он аллакай корношӯям шудааст барои идомаи рақобат. оҳиста-оҳиста Асадбек Олимҷонов кӯшиш карда истодааст то имтиёзҳои муайянеро ба даст орад, аммо ба назарам хело дер шуд. ҳисоб 5-20 мешавад ба ин тартиб ва як имтиёз дигар боқӣ мемонад то ин ки Ҳен Линган ба даст оварда сети якумро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад. инҷо ин имтиёзро акнун ба дастхатҳои ҳариф соҳиб мешавад Ҳен Линган. бо ҳамин 21-5 дар сети аввал варзишгар аз кишвари Англия муқобили Асадбек Олимҷонов аз Ӯзбекистон ғалаба кард ва дар муддати бисёр ҳам ками вақт дар сети якум тавонист ғалабаи худро соҳиб шавад. лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ҳарду варзишгарро дар сети аввал бори дигар метавонед бубинед.
танаффуси ҷудо шуда дӯстони азиз хотима меёбад. Ҳар ду варзишкар ба корт баргаштанд, акнун ҷойҳои худро иваз мекунанд ва тайёр ҳастанд ки сети дуюми рақобатро оғоз бахшанд. дар сети дуюм ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем, партофти аввалро варзишгари кишвари Англия Нган анҷом медиҳад, зеро сети аввал маҳз бо бартарии ӯ ҷамъбаст шуда буд. читавре ман болотар ишора кардам, дар ҷараёни рақобати якуми худ Нган Хенлин муқобили варзишгари мо Алиҷон Мусофиров бозӣ карда буд субҳи имрӯз ва он ҷо бо ғалабаи бисёр боварибахш рақобатро 2-0 ба фоидаи худ ҷамъбаст кард ва муқобили Асадбек Олимҷонов ҳам ҳамон тавре ки шумо шоҳид шудед, дар сети аввал бидуни муқовимати ҷиддӣ 21-5 пешсаф шуд ва ҳоло дар сети дуюм низ Хенлин Нган пешсафии худро нигоҳ медорад. 3-0 ӯ дар ҳисоб ба пеш баромадааст. маълум аст ки ӯ мехоҳад ҳарчи зудтар дар муддати вақти ками бозӣ ҷараёни рақобатро ба фоидаи худ ҳаллу фасл кунад. аут. Инҷо акнун имтиёзи дуюми Асадбек Олимҷонов. агар ба хотир оред ибтидои сети якуми рақобати байни худи онҳоро, пас онҷо шумо шояд аҳамият дода бошед. агар на, пас ман хоҳам гуфт барои шумо бинандагони гиромӣ 11-1 пешсаф буд Хенлин Нган. ва дар оғози сети дуюм ҳоло натиҷаҳои Асадбек Олимҷонов барои худи ин варзишгар андаке беҳтарам ҳаст ва имтиёзи севюми худро ба даст меорад. хатои навбатӣ аз ҷониби Хенлин Нган ҳисоб 4-5 шуд. хуб, чунин камфаулӣ варзишгари кишвари Англия ба чӣ рабт дорад, барои мо нофаҳмо боқӣ мемонад. ҳисоб 5-6. шояд ин боварнокарданест, аммо ҳисоб ҳамин лаҳзаҳо 6-6 аст. бинандагони гиромӣ, дар оғози сети дуюм ҳам Хенлин Нган бо бартарии назаррас пешсаф буд, вале баъдам аз чӣ бошад якбора ин бартарии худро аз даст дод. 7-6 ҳоло Хенлин Нган боз ҳам ба пеш баромада истодааст. хело хуб, инҷо чӣ гуна зарбаҳои бисёр ҳам қавӣ
пай дар ҳам зарбаи якумро Асадбек Олимҷонов баргардонд, аммо зарбаи дуюм дигар мушкил буд барои Олимҷонов то ин ки онро бартараф кунад. Китабро мебинед дар ин лаҳзаҳо Асадбек Олимҷонов баъд аз нокомиёе ки дошт инак соҳиби имтиёз мешавад. ҳисоб ҳамин лаҳзаҳо 7-9 аст. ба фоидаи Ҳен Лин Нган имтиёз навишта мешавад. каме хаста будани Ҳен Лин Нганро аз чеҳраи ӯ пайдо карданатон мумкин, дӯстони гиромӣ. барои ӯ дар рӯзи аввал шояд андаке мушкилам буд баргузор кардани ду рақобат, аммо ба ҳар ҳол сатҳи ҳарифон ки нисбатан поинтар аст, Ҳен Лин Нган ба натиҷаи мусбӣ умед бастанаш аз эҳтимол дур нест ва дар рафти рақобати имрӯза муқобили Асадбек Олимҷонов ҳарчанд дар сети аввал тавонист 21-5 ғалабаи комилу боварибахши худро ба даст орад, аммо дар оғози сети дуюм дучори мушкилӣ мешавад. Ҳен Лин Нган ҳисоб 10-10. хело хуб. зарбаҳо ҳамоно маҳкаму қавӣ ва яроқи асосии Ҳен Лин Нган боқӣ мемонанд. ва маҳз ба шарофати ҳамин гуна зарбаҳои худ Ҳен Лин Нган тавонист дар рафти сети дуюм ҳам бартариро боз дигар бора ба даст орад. 11-10 онҳо ба танаффус мебаранд. баъд аз чанд лаҳза боз ҳам рақобат бо иштироки ин ду варзишгар давом меёбад. ҷои худро ишғол кардан ҳар ду варзишгар ва инак дӯстони азиз мову шумо дар идомаи сети дуюми рақобат бо иштироки Асадбек Олимҷонов ва Ҳен Лин Нган ки аз кишвари Англия аст рақобатро тамошо мекунем. ҳисоб чӣ тавре мебинед ҳоло тағйир меёбад. 10-13 ду имтиёзро пайдар ҳам Ҳен Лин Нган ба даст овард ва табиист ки ин варзишгар ҳадаф дорад то дар ҷараёни рақобати имрӯза дар ду сет муваффақ шавад.
хатои навбатӣ аз ҷониби Асадбек Олимҷонов. ҳисоб 10-14 мешавад. хуб, бояд акнун иваз карда шавад. тӯб зеро чӣ тавре дидед? тӯби қаблӣ босам фарсуда ва кор ношоям шуд. имрӯз тибқи нақша рақобатҳои даври 1:32 ниҳоӣ дактараш ва 1:32 ниҳоӣ ва 1:16 ниҳоӣ сурат мегирад бо иштироки писарон ва миёни бонувон ҳам бинандагони азизу арҷманд аз он маълумотое ки мо дастрас кардем баргузории рақобатҳо дар даври 1:16 ниҳоӣ дар нақша буд. ин яке аз охирин бозиҳое аст ки мо шумо тамошо карда истодаем ва пагоҳ аллакай бозиҳои даври 8:1 ниҳоӣ шурӯъ мешаванд бо иштироки бонувон ва ҳамчунин мардон. рӯзи баъди бозиҳои даври 4:1 ниҳоӣ ва дар рӯзҳои баъдӣ бозиҳои даври ним ниҳоӣ ва финалӣ дар назар ҳастанд. хуб, тибқи нақша рӯзи 11 август рақобатҳои силсилаи байналмилалии Тоҷикистон 2023 дар риштаи бадминтон бояд ҷамъбаст шавад. Ҳен Лин Нган ба ҳар ҳол бартарии худро дар охир боз ҳам мустаҳкамтар мекунад. ва инҷо ҳисоб чӣ тавре шумо дида истодаед 20-10 шуд. ҳаракатҳои Асадбек Олимҷонов дар сети дуюм ба ҳар ҳол хело фарқкунанда ва хуб буданд назар ба сети аввал. аммо ӯ ки дар сети аввал бартариро ба пуррагӣ аз даст дода буд, дигар дар сети дуюм бо вуҷуди талошҳояш дар ҳисоб акнун қафо мемонад ва ба бохти худ дар ин рақобатҳо ва дар ин мусобиқа дар умум наздик аст Асадбек Олимҷонов. як зарбаи дигари бисёрам ҳадафмандонаи Ҳен Лин Нган ва бо ҳамин варзишгар аз кишвари Англия ки дар ин мусобиқа таҳти рақами 10 сарчин шудааст ва дар умум агар бигирем Нган Ҳен Лин дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 249 мебошад. имрӯз тавонист муқобили варзишгари кишвари Узбекистон Асадбек Олимҷонов ки дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 1016-умро ишғол мекунад ва танҳо бори дуюм аст дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда истодааст, пирӯзиро ба даст орад. рафти сети аввал тақрибан бидуни муқоимати ҷиддии Асадбек Олимҷонов ҷамъбаст шуд. 21-5 Нган онҷо ғалаба кард. дар сети дуюм мо баробариро дидем, махсусан то танаффуси муайяншуда 11-10 буд вақте ба танаффус баромаданд ва баъд аз ин дигар боз ҳам имтиёзҳоро пайдар ҳам Ҳен Лин Нган ба даст овард. дар охир 21-11 дар сети дуюм ҳам зафар ёфт Нган Ҳен Лин. бо ҳамин 2-0 ӯ ғалаба мекунад. имрӯз дуюмин рақобати худро доир кард ва иштирокашро дар даври 8:1 ниҳоӣ таъмин карда истодааст. зеро рохати ин давраро ба даст овард Ҳен Лин Нган.
охирин рақобате ки дар барномаи рӯзи якуми баргузории силсилаи байналмилалии Тоҷикистон дар нақша аст. дӯстони азиз, ин бо иштироки варзишгарони кишварҳои Қазоқистон ва Канада мебошад. Ибрай Байкен аз кишвари Қазоқистон ки дар ҷараёни рақобатҳои даври 1/32 ниҳоӣ ин субҳ ҳунарнамоӣ карда буд ва муқобили варзишгари мо Мир Муҳаммад Дадабоев ғалаба ба даст овард дар 2 сет бо ҳисобҳои 21/7 ва 21/5. акнун иҷозатномаи иштирок дар даври 1/16 ниҳоиро ба даст овард ва дар ин марҳила ӯ муқобили варзишгар аз кишвари Канада бозӣ хоҳад кард. намояндаи кишвари Канада дар ин марҳилаи мусобиқа Син Лон Вон ба ҳисоб меравад. чӣ тавре ба шумо маълум аст, аз кишвари Канада дар ин марҳилаи мусобиқа боз як варзишгари дигари маъруфу шинохта Шен Сяодон иштирок карда буд ва ӯ аллакай рақобати худро бо пирӯзӣ ҷамъбаст карда соҳиби рохат ба даври 8-1 ниҳоӣ шуд. ба фарқ аз Шен Сяодон ки дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 172-ро ишғол мекунад ва 8900 имтиёз дораду дар ин мусобиқа таҳти рақами 5 сарчинӣ шудааст, ҳамватани ӯ Син Лон Вон дар радабандии ҷаҳонӣ зинаи 831-ро ишғол мекунад. яъне рейтинги ӯ дар мавқеи ҷаҳонӣ мавқеи ӯ дар рейтинги ҷаҳонӣ 831-ро ташкил медиҳад ва ӯ 560 имтиёз то кунун ҷамъ овардааст. дар ин мусобиқа таҳти рақами 17 иштирок карда истодааст. хуб, барои тамошои рафти рақобати имрӯза чӣ тавре мебинем, акнун як гурӯҳ аз кормандони касбу кори гуногуни муассиса ва идораҳои гуногуне ки дар шаҳри Душанбе кор ва фаъолият мекунанд ба маҷмӯаи бошукӯи варзишии қасри теннис ташриф оварданд то ин ки дар баробари кор ва фаъолияти рӯзмарраи худ ҳамчунин бо тамошои рақобатҳои варзишӣ андаке фароғат ҳам дошта бошанд дар лаҳзаҳои берун аз кор. хуб, дӯстони гиромӣ, бинандагони азизу арҷманд, ман бори дигар ёдовар мешавам ки мусобиқаи силсилаи байналмилалии Тоҷикистон 2023 як мусобиқаи марҳилаи интихобӣ ҷиҳати дарёфти имтиёзҳо ба бозиҳои олимпии Париж 2024 мебошад. ва бояд бигӯям ки чунин сатҳи баланди мусобиқаҳо дар кишвари азизамон метавонем бигӯем ки бо иштироки теъдоди зиёди варзишгарон ва илова бар ин дар намуди варзиши олимпӣ барои бори аввал сурат гирифта истодааст. аз ин рӯ метавон хулоса кард ки хело иштирокчиёни зиёд аз кишварҳои гуногун даъват шуданд. аз ҷумла аз 21 давлат мо миёни мардон 38 иштирокчиро дида истодаем ва табиист ки дар байни варзишгароне ки даъват шуданд аз кишварҳои гуногун аз ҷумла намояндагони Озарбойҷон, Қазоқистон, Ветнам, ҷумҳурии Мисри Араб, Канада, Индонезия, Венгрия, Исроил, Англия, хуб ҷумҳурии мардумии Чин, Ҳиндустон, Ӯзбекистон ва варзишгарони кишвари азизамон Тоҷикистон, инчунин аз Шри-Ланка, аз Сингапур намояндагон ҳузур доранд дар рақобатҳо байни мардон ва миёни бонувон ҳам ҳамчунин рақобатҳо ки пагоҳ сурат мегиранд дар давраи 8-1 ниҳоӣ варзишгарон аз кишварҳои Туркия, Тайпеи Чин, бар иловаи он давлатҳое ки ман болотар ёдовар шудам, аз Кипр ва боз аз чанде аз давлатҳои дигар ташриф оварданд ва ин воқеан ҳам боиси фараҳмандӣ ва шодию нишоти мо аст ки чунин мусобиқаҳои бузурги байналмилалӣ акнун дар шаҳри Душанбе сурат мегиранд. пештар аз ин чӣ тавре шумо шоҳид шуда будед, дар ибтидои тобистони соли ҷорӣ дар моҳи июн гран-прии Душанбе дар риштаи ҷудо ҳам варзишгаронро аз беш аз 40 кишвари дунё ба ҳам дар шаҳри Душанбе дар анамин маҷмӯаи бошукӯи варзишӣ ҷамъ оварда буд. рақобат оғоз мешавад. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба рафти бозии имрӯза бо иштироки Ибрай Байкен аз Қазоқистон ва Син Лон Вон аз кишвари Канада. Ибрай Байкен соли гузашта дар чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ иштирок карда буд, яъне дар соли 2017 ва дактараш дар соли 2022 ва хотиратон бошад онҷо байни наврасони то 17 сола ӯ ҳунарнамоӣ мекард. хеле натиҷаҳои хуб ҳам нишон дод Ибрай Байкен, вале дар қиёс бо
Син Лон Вон, албатта ки ӯ кам таҷриба аст. хело зарбаҳои хуб ҳам дорад Ибрай Байкен. соли гузашта ҳам мо ин ҷиҳати ҳунари ӯро дида будем. ҳоло баробарӣ дар ибтидои сети аввал ва ин ҷо имтиёзро чӣ тавре мебинед Син Лон Вон ба даст оварда истодааст. хубандаке шубҳа дорад довар. акнун ба ҳар ҳол баъд аз ишораи сардовар имтиёз ба ихтиёри Ибрай Байкен навишта мешавад. ё на, дактараш ин ҷо имтиёз ба фоидаи Син Лон Вон аст. бале, зеро партофтро маҳз ӯ иҷро кард. 4-1 Син Лон Вон пешсаф мебошад. Ибрай Байкен ҳоло ҳамагӣ як имтиёз дорад. хатои навбатӣ аз сӯи Ибрай Байкен. хуб, дар бораи ин варзишгарон ман болотар ҳарф задам. Син Лон Вон таҳти рақами 17 гуфтем дар мусобиқаи мазкур номнавис шудааст. ӯ дар радамандии ҷаҳонӣ зинаи 831-ро ишғол мекунад. 560 имтиёз дорад ва бори панҷум дар мусобиқаҳои силсилаи байналмилалии бадминтон иштирок карда истодааст. аут ҳисобида шуд ва ҳисоб 6-1 ба фоидаи Син Лон Вон. ҳарифи имрӯзаи ӯ варзишгари кишвари Қазоқистон Ибрай Байкен дар ҳамин мусобиқа таҳти рақами 23 сарчин шудааст. ӯ соҳиби 130 имтиёз аст ва дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 1248 қарор дорад. бори дуюм аст ки дар мусобиқаҳои байналмилалии риштаи бадминтон Ибрай Байкен иштирок карда истодааст. ва дӯстони азиз, бояд гуфта гузарам ки аз кишвари Қазоқистон ҳам намояндагон зиёд ҳастанд дар рақобатҳои имрӯза байни мардон. Димитрий Панарин, яке аз варзишгарони муваффақи Қазоқистон, аллакай рақобати худро бо ғалаба ҷамъбаст кард ва ӯ соҳиби рохат ба даври 8-1 шудааст. ӯ дар ҳамин мусобиқа таҳти рақами 2 сарчин шудааст. хуб, ғайр аз ӯ боз як қатор аз варзишгарони дигари кишвари Қазоқистон, аз ҷумла Мақсуд Таҷибуллаев дар рақобатҳо бо ҳамроҳии Ҳаитмурод Қулматов иштирок карданд, аммо ҳардуи онҳо аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданд. хуб, ғайр аз онҳо Андрей Недбело, Отабек Камилов аз ҷумлаи варзишгароне ҳастанд ки Қазоқистонро дар ин мусобиқа намояндаӣ карда истоданд. 11-2 ҳамон тавре ки мебинед ба осонӣ дар ибтидои сети аввал бартарии худро ба даст меорад Вон Син Лон. дар умум аз кишвари Қазоқистон дар рақобатҳои мусобиқаи мазкур миёни писарон 6 нафар, дактараш 7 нафар варзишгарон ҳузур доранд. ғайр аз Димитрий Панарин, барои аксари дигари иштирокчиёни рақобатҳои имрӯза ки аз Қазоқистон намояндагӣ мекунанд, аллакай рақобатҳо дар рӯзи аввал ҷамъбаст шуданд. Димитрий Панарин дар баробари он ки худ варзишгар аст, ҳамчунин ба ҳамдастаҳои ҷавонаш дар рафти рақобатҳо роҳбарӣ ҳам мекунад. маҳз масъулияту машваратҳои ӯ. бибинем ки дар ин гуна лаҳзаҳо ба варзишгарони ҷавону умедбахши кишвари Қазоқистон бояд кӯмак расонад, аммо беуста худи варзишгарон ҳоло камтаҷриба ва илова бар ин аз нигоҳи касбият ва малакаву маҳорати худ дар қиёс бо ҳарифон
хаффо мемонанд. Хеле олӣ ва дар сатҳи баланд бозӣ мекунад Син Лон Вон. бисёр чобук аст, бисёр тез ҳаракат ва илова бар ин бо суръат мебошад. Син Лон Вон гоҳ ногоҳ хато ҳам мекунад. албатта имтиёзи сеюми Ибрай Байкен. аут 13-14. он қадар муқоимати ҷиддӣ дигар аз сӯи Ибрай Байкен дида намешавад. ва бибинед чӣ гуна мавқеияти зиёдеро дар канори рости худ холӣ монда истодааст Ибрай Байкен. маҳз ҳамин мавқеъро ба нишон гирифт Син Лон Вон. хуб, шояд сабаби бевосита дар паҳлӯи ҳамдастаҳои ҷавонаш қарор гирифтани Димитрий Панарин ба он рабт дошта бошад ки ӯ дар даврҳои баъдӣ маҳз бо ҳамин гуна варзишгарони маъруф ва муваффақи кишварҳои дигар рӯбарӯ мешавад ва ин як нав гӯем омӯзиши ҳарифони минбаъдам ҳаст аз сӯи Димитрий Панарин. бинандагони гиромӣ, ман ёдовар мешавам ки ғолиби ҷуфти мазкур дар даври баъдӣ, яъне дар даври 8 якниҳоӣ муқобили варзишгари кишвари ҷумҳурии Мисри Араб Адҳам Ҳатим Алҷамол рақобат хоҳад кард. Адҳам Ҳатим Алҷамол дар ҳамин мусобиқа таҳти рақами 4 сарчин шудааст ва ӯ дар зинаи 137-уми радабандии ҷаҳонӣ қарор дорад. рӯзҳои баъдӣ албатта бозиҳо ҷолибтару диданитар сурат мегиранд, чун сатҳи рақибон нисбатан ба ҳам наздик хоҳад шуд. зеро ба ҳар ҳол дар рӯзи аввал мо шоҳиди бозиҳои даври 1/32 ниҳоӣ ва 1/16 шудем ки як гурӯҳ аз варзишгарон инҷо бори аввал дар мусобиқа иштирок карда истоданд ва ё ин ки қаблан иштирок карданд, лек он қадар таҷриба ва маҳорату малакаи баланд надоранд, мисли Ибрай Байкен. бо ҳамин сети аввал ҷамъбаст мешавад 21-4 дар сети якум ба осонӣ дар муддати начандон вақти зиёд варзишгар аз кишвари Канада тавонист ғалабаи худро ба даст орад. Син Лон Вон.
بعد از تنفسی معین شده باز هم هر دو ورزشکار با کورت برگشته ایستادند و موقع خود را باید اشغال کنند. اکنون ما و شما امکان پیدا میکنیم تا جریان ست دوم رقابت این ورزشکاران رو یک جا تماشا کنیم. معلوم است که ابراهیم بایکن در ست دوم هم با چیز امید بستنش در گمان است، ولی به هر حال بسیار خوب شروع کرد ست دوم رو. با یک ضربه قوی امتیاز اول رو به دست آورد. اکنون حساب برابر می شود، 1-1. از بین رقابت هایی که در نیمه دوم روز ما و شما یک جا تماشا کردیم دوستان عزیز، تنها یک رقابت بود که 3 ست دوام یافت. دیگر رقابت ها همگی در 2 ست جمع بست شدند و تقریبا ما در همین رقابت هایی که دیدیم مقابلت جدی یک طرف رو بر مقابل طرف دوم شاهد نشدیم. اصلا اگر با بازی‌هایی که با اشتراک ورزشکاران نامی است توجه کنیم، مثلا در رفت بازی‌های المپیایی و اینکه بازی‌های آسیایی وقتی اشتراکچیان معروف و موفق از کشورهای آسیای جنوب و شرقی، از اروپای شمالی با هم روبرو میشوند، پس حتما ما میبینیم که بسیار رقابت‌های تیزتون و بازی‌های جالب دیدنی در میدان صورت میگیرد. خب اینجا چی شد اکنون؟ امتیاز رو با کی می نویسند؟ با فایده ابراهیم بایکن. حساب 5-1. مثل حالتی که با ورزشکار کشور ازبکستان چند لحظه پیشتر از این دیده شده بود. خاطرتان باشد آنجا بعد از باخت در ست اول با حساب بنیاد کلان، اسدبек олимҷонов در ست دوم در برابر نگان اندک پیشرفت هم بود، ولی به هر حال در نهایت کار ناکام شد. اینجا چطور می‌بینید حساب اکنون تغییر می‌یابد، 5-2. توپ را از تور گذرانیده نتوانست ابراهیم بایکن و سین لون وون امتیاز رو به دست می‌آورد. این دفعه اکنون ابراهیم بایکن درست پای برد که توپ از میدان بیرون است. حساب 6-4. به نوبت هر دو ورزشکار یکدیگر را در حالت نوباب میخواستند قرار دهند، اما هر دو هم از این وضعیت برآمدند و در نهایت چطور دیدید ضربه زده ابراهیم بایکن خطا بود. حساب 6-5 می شود. در نزدیک تور اکنون بسیار هم خوب حرکت کرد سین لون وون و حساب را برابر می نماید، 6-6. با ضربه جواب میگرداند سین لون وون. هشت بر 6. برتری ورزشکاری کشوری کانادا دیده می شود. اکنون حساب 9-6 شد.
ва хатои навбатии Ибрай Байкен дар назди тур ҳамон тавре ки мебинед ба иштибоҳ роҳ медиҳад варзишгари кишвари Қазоқистон. Зарбаҳои ӯ аз тур нагузашта истоданд. вале ин дафъа ба ҳар ҳол хеле хуб буд ҳаракатҳои Ибрай Байкен. дар ин ҷо ҳангоми қабули партофти ҳариф бошад, ба хато роҳ дод Ибрай Байкен бо ҳисоби 7-11 ба танаффуси муайян шуда дар байни сети аввал баромада истоданд ҳар дуи варзишгарон. Син Лон Вон бо вуҷуди қафо мондан дар сети аввал баъдан тавонист баробариро ба вуҷуд орад ва дар лаҳзае ки ба танаффус баромада истоданд ҳар ду варзишгар ҳоло пешсафии намояндаи кишвари Канада ба назар мерасад. хуб дар ҳайати Канада мисле ки болотар дар бораи варзишгарони кишвари Озарбойҷон ҳарф зада будам, осам легионерҳо ё варзишгарони ба ислоҳ аҷнабӣ ҳастанд ки шарафи ин кишварҳоро дар мусобиқаи риштаи бадминтон дифоъ карда истоданд. чун болотар ишора кардам ки дар рӯзи якуми баргузории рақобатҳо миёни мардону занон, махсусан миёни мардон рақобатҳои даври 1/32 ниҳоӣ ва 1/16 ниҳоӣ ба пуррагӣ ҷамъбаст шуда иштирокчиёни даври 8 ниҳоӣ маълум мешавад ва миёни бонувон ҳам ҳамчунин. миёни бонувон чанде аз рақобатҳо сурат гирифтанд дар даври 1/16 ниҳоӣ ва бояд бигӯям ки миёни бонувон 26 нафар иштирок карда истоданд, 10 нафари дигар бо сабабҳои гуногун аз иштирок даст кашиданд. миёни мардон бошад 38 нафар дар рақобатҳо иштирок мекунанд, 19 нафари дигар аз иштирок даст кашиданд. хулас акнун ҳамаи иштирокчиён баъд аз хотимаи рақобати мазкур дар даври 8 ниҳоии силсилаи байналмилалии Тоҷикистон 2023 муайян мешавад. ҳисоб ҳоло 14-9 ба фоидаи Син Лон Вон ва бояд гуфта гузарам ки рӯзҳои баъдӣ, яъне то 11 август бинандагони гиромӣ рақобатҳо сурат мегирад ва шумо имкон пайдо мекунед то ба ин маҷмӯи бошгоҳии варзишӣ ташриф биёред ва рафти рақобатҳоро аз наздик бубинед. мутаассифона варзишгарони мо дар ҷараёни рӯзи аввал он қадар натиҷаҳои хуб ба даст овардан натавонистанд. хуб, баъд аз гӯем нокомии навбати худ ракеткаашро як ба ҳаво партофт боз ба даст овард Ибрай Байкен. маълум аст ки хело норозиам ҳаст аз чунин ҳаракатҳояш Ибрай Байкен, аммо чӣ илоҷ? рафти рақобат инро нишон дода истодааст ки ҳариф назар ба ӯ пурқувваттар мебошад. аут ва ҳисоб чӣ тавре мебинед дӯстони азиз, ҳамин ҳоло 18-10 аст ба фоидаи Син Лон Вон.
хатои навбатии Ибрай Байкен 19-10. ду имтиёзи дигар боқӣ мемонад то ин ки Син Лон Вон ғалабаи худро ба даст ораду бо боварӣ роҳ пеш гирад ба сӯи даври 8-1 ниҳоии мусобиқа. Ибрай Байкен маҳорати зарбазании худро нишон медиҳад, вале дар ҳолати дуюм дар назди тур хато карда истодааст. матч поинт аст дар ихтиёри Син Лон Вон. як имтиёз, сети дуюм ва тамоман рафти рақобатро ба фоидаи ӯ ҳаллу фасл карданаш мумкин. Аммо Ибрай Байкен ҳоло талош мекунад зарбаи задаи ӯ чӣ тавре дидед аз ҳудуди муайян шуда берун будааст аут ва бо ҳамин рафти рақобат хотима меёбад. 21-4 ва 21-10 дар ду сет бо ҳамин гуна ҳисоб Син Лон Вон дар баробари Ибрай Байкен варзишгари кишвари Қазоқистон ғалаба кард ва охирин шуда ба даври 8-1 ниҳоии мусобиқа рӯи худро ҳамвор мекунад. дӯстони азизу арҷманд, дар ин маҷмӯи бошгӯҳи варзишӣ ҳоло баъзе аз варзишгарони дигар тамринҳоро давом дода истоданд ҷиҳати иштирок дар мусобиқа барои пагоҳ ва мову шумо ки болотар ишора кардам охирин рақобатро тибқи барномаи баргузории рақобатҳо имрӯз тамошо карда истода будем. Ин рақобатро ҳам шоҳид шудем. Ибрай Байкен дар ду сет аз Син Лон Вон мағлуб мешавад. бисёр сипос мекунам ки дар рӯзи якуми баргузории рақобати силсилаи байналмилалии Тоҷикистон моро ҳамроҳӣ кардед. Дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд ва гурӯҳи бузурги эҷодиву техникии шабакаи телевизиони варзиш таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ёвари ӯ Комрон Нориён ҷараёни ин рақобатҳоро ба шумо манзур карданд. То дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. Хайр дӯстони гиромӣ.